Хоб, иншолло умедворам, ки ҳамватанои азизам, дӯстои гиромим, ана гӯем, ки як дохил мешем ва ҷӯшда поделить, то ки дигар инсонҳоам аз ин бигем баҳраманд шаванд. Хуб, аввалан ки салом ба ҳамаи ҳамватанҳои азизам ва бигем, ки шаҳрвандои ходими халқ, ки хеле бигем ҳиммат карден. Ташаккур. Дар як шабонарӯз аз 100 тан зиёд омада истодааст. Ана прописка кардистан худошона дар канали Ходими халқ. Шумо метавонед, ки ҳамватанои азиз, кадоме ки дар ин канал прописка кардагӣ нест, хича наунҷа подписка навиштагӣ аст, сразу хитона прописка кунед, ана шаҳрвандии иҷара қабул кунед, пропискаша. Иншолло, ки оста-оста соз мешавад. Имрӯза суҳбати мо, мавзӯи мо суҳбат мекунем, ки дар бораи мо насли қаҳрамон ҳастем ё насли қарсакзан. Як каме бояд мо шумо ошкортар бошем ва бифаҳмем, воқеанам мо дар таърихи ростин зиндагӣ дорем ё дар таърихи дурӯғин. Пеш аз ӯ мавзӯъ бигем, камтарак гуфтанӣ дорам дар бораи сару садоҳое, ки як духтарак дар зери чархи трактор мондааст дар пахтачинӣ, дар вафот кардааст. Аввалан ки дар хонаводаи ӯ ва наздикон, ака, дудар, падар, модар, амма, тағо, хеш табори ӯ, умуман ҳамдардии худмонро баён мекунем, ки воқеанам ҳамдарди шумо ҳастем. Ин фоҷиа ҳаст, албатта, ки бояд дар ин фоҷиа бигем, дар ин ҷавобгӯ бояд инсоне боша, бояд ҷавоб бита, чӣ ҳолат шид. Аммо имрӯзам ман як дӯсти азиз қатъия камтарак дар ҳамин мавзӯъ суҳбат кардем. Гуфт, ки хонди? Ман ростӣ хондагӣ нестам, як сарлавҳаша дидам, халос. Азбаски хидмам медонен кадом ҳолат ҳаст, дигар намехонумам, қадар намековумам, умуман напряжённый ҳастам, бигем, хидмат мешавад сар. Ҳамчун бигем, ки бобои ма раис буд, раиси колхоз, бигем, ки ам пахта, хусус дар бораи ам пахта. Агар дар бораи пахта ман маълумот битам, кам таракакам бошад барои шумо, агар кӯтоҳакак маълумот битиём. Ана пештар шумо медонистем, ки пахтаҳоро пахтачинакҳо мечинданд ва баъд ҷойҳое буданд, ки яъне дастӣ мечинданд. Ба ҳар ҳол, бигем, ки бобои мо кӯшиш мекард, ки ҷалб мекард инсонҳоро, гӯсфанд мекиштанд, ошҳо мекарданд, нонҳо мекарданд сари заминода, то ки бештар ҷамъоварӣ ба даст кунанд, яъне дастӣ ҷамъоварӣ кунанд. Ва агар инсонҳо дар соҳаи замин, деҳқонӣ агар нафаҳманд, ин чиза дарк накунанд, хеле бигем, ки мушкил аст. Ман ссылка мондагӣ нестам. Як дақиқа, дӯстои азизам, маъзарат, ман ссылкара мондагӣ нестам дар инҷа. Хоб, ман ссылкара монам, як дақиқа, дӯстои азизи меҳрубонум, ба иҷозати шумо ки боша. Хоб, агар кадомеда ки ссылка набоша, як бор берун меброя, аз нав дохил мешава, ссылка пайдо мешавад. Барое ки ман, узри зиёд, ссылкара намонда будам. Чаро бигем, ки бештар раисбобоҳои Моҳо, бигем, мо шумоҳо бештар кӯшиш мекарданд пахтара ба даст ҷамъоварӣ кунанд. Албатта, ира инсоне ки дар ин соҳа надида боша, наомӯхта боша ё ин ки кадом ино дар ин соҳа набоша, намефаҳма ин чиза. Ин чиза ма баротон камтар равшантар карда метавам дар бораи ҳамин пахта, чаро кӯшиш мекунанд даст қатъи ҷамъоварӣ кунанд ва ӯ способи пештара, яъне мошина истифода набаранд, ки як мошина, мисол, чизи пахтачинӣ, ки, мисол, як рӯзда чанд гектара мечина, мепартояд. Аммо иҷа як чиз аст: пеш аз оне ки ӯ пахтара бичина, бояд ӯ пахтара дору бизанӣ. Яъне ки самолётҳо майдакак, шумо ёд дорен, агар кадомитон ки синни солотон камтарак 40, 50, 30 боло аст, медонед, самолётҳои майда буд. Самолётҳои майда дута бак дошт ва пахтаҳоро дору мезад, то ки баргош биреза, баргош биреза, пахтамона ва ӯ пахтара пахтачинак бичина. Аввалин зиёне ки дорура мезаданд, дору дар пахта худаш зарар мекард, яъне сифати анамун пахтара гум мекард. Барга месӯзона, қоқ мекуна ва ӯ чизе ки барги пахтара месӯзона, дар худи пахта зиён метаҳад, яъне сифат ва качествои ӯ пахтара поён мебарад. Аввалин чизе ки мекард, яъне зиёнаш. Ва дуюмин зиёнаш и буд, ки вақти пахтачинак дохил мешавад, шумо дида бошед, хеле чӣ дора, яъне ки ҳам хел пая дар дохили ҳаму дохил мешавад ва мечина, яъне ки канда мерава. Исаш пылесос ворӣ мекаша, шамол дора, мекаша ва дар дохили чи, яъне ки пахтара ғачтарин сифат қатӣ мечина. Уҷа дигам баргои қоқшидагӣ, дар танои пахта часпидагӣ, ғуза меган, ғузаҳош часпидагӣ, яъне ки бадтарин сифат мечина пахтара. Ӯ пахтара аввалаш дору задагӣ аст, дар таркиби ҳамун худи пахта доруе ки қоқ мекуна, баргора мерезона, задагӣ, сифат поён. Дуюм, ғаҷчиндагӣ аст ва ӯро мебурдан, обработка мекарданд, яъне масрафаш двойной мешавад. Бале, коргарда осон мешавад, аммо масраф дар ӯ тараф двойной масраф мешавад. Аввал ки самолётҳоро хезондан дар кор аст, дорура харидан дар кор аст, барги ӯра зада резондан дар кор аст, хушк кардан дар кор аст. Баъд аз ӯ мошина даромада чинда, баъди ӯ мошина даромадан, ӯра бурда бо обработка кардан дар кор аст. Ӯ заводу фабрикаҳои обработка мекардагӣ имрӯз мо надорем. Магарам ҳамаи ҳамура мошина чиндагира мо ручной боби бишинем, тоза кунем ғузаоша, баргоша. Яъне ки мо мушкилот дар ин чизо зиёд дорем. Ҳамун давру замонда ҳам, ҳамун давру замоне ки техникаҳо буд, боз ҳам бобои мо кӯшиш мекарданд ручной бичинанд. Барои чӣ? Барои он ки ручной пахтара тоза мечинӣ, ягон дона намонда, ва ӯ пахтачинак мечин, мемонд хела, бо аз қафо дастакӣ мечинданд. Яъне як борда тоза мечинӣ, пахта дору задагӣ нест дар таркибаш, сифати пахта гум шидагӣ нест, яъне қиматаш, арзишаш ҳамо аст ва тоза ҳаст, яъне дига обработкаи кардан лозим нест. Да обработка ӯ пахтара метавонӣ ки прямой ҳаму роиш кунӣ, пахта чикинакда ҳаму чигича ҷидо куна, пахташа, бигем, ҷидо куна. Мо агар ручной кор кунем, выгодно ҳаст дар соҳаи пахта, барои мо выгодно ҳаст, барое ки аввалин чизе ки қимати, яъне арзиши қиматаш гум намешава, пахтамона боло, якмин сифат пахта метиҳем, сифати аъло. Вақте ки гуфтум, ку дорура задан, ки самолёт қати дору мезананд барои баргоша қоқ кардан, ӯ дар пахтаҳо ҳам мерасад. Вақте ки дар пахтаҳо расид, сифати пахта автоматӣ, яъне саб сафед намешавад, каким-то сифатша гум мекунад пахта. Барои ҳамун кори ручной, агар ки мо маблаға хуб битем ба коргаро ва барои ӯо, агар ҳамун расходи самолёту, расходи пахтачинак, расходи обработка ва ҳамаи ҳамуро, агар расходи дору Агар ҳамаи ӯро маблағша мо ба инсонҳое ки пахта мекунанд, ручной мечинанд, битием, нимша ақаллан битиян ҳукумат, нимша, лекин имрӯз нимшам наметиҳанд. Аз 100, гуфти ҳамн гапо, 2 ё 3 процентша мета ба мардум, 97, 98% дар кисаи хичон мезананд. Агар мо 50 процентша ба мардума битиҳем, ки мардумиро ручной бичинанд, биспоранд, яъне ки аълосифат пахта мегирем, сифати алоқати пахтара мегирем. Хулас, бигем, ки ҳамин хел аст. Ва ин чиз оли баъзан инсонҳо гуфтанд, ки айби Раҳмонов аст, Раҳмонов одаморо, талабора пахтачинӣ рӯй кард, талабора и кор кард. Пештар ҳам ин чизо буд ва оянда ҳам ин чизо мешавад. Бозам такрор кардам, ки агар ки мо пахтаи аълосифат хоҳем бигирем, ки қимати пахтаи мо поён набошад, яъне тоза, экологически тоза, дору хӯрдагӣ, дорузадагӣ, яъне ғашт, обработка, се бор, чорбор обработка накарда, агар мо аълосифат пахта бигирем, яъне аз ин чизо истифода мешавад. И буд, ҳаст ва мемона ояндада. Пахта чиндани талаба ё ин ки дигар чи, аз зери чарх мондани, мисол, як тифл, намедонам, ё ки як талаба, ки кӯмак мераванд, кӯмак мераванд, яъне барои ҳукумат: «Э, шумо ина ё талабаро бурдед». Ин чиз нодуруст аст. Ин чиз аз нигоҳи ма, ман ҳамчун як набираи, бигем, ки раис, ки ман чандин сол дар ҳам сохтори замини нами, бигем, кишту кору пахта, ки дар тамоми ҷаласаҳош демин раис ма будам, дар қафош мешиштам, гӯш мекардам инсонҳое ки ҳамон гап мезадагӣ, мутахассисои ҳамун давру замона, ки ҳозир во худо ҳамашона ҷошона ҷаннат кунад, ки нестанд, акс ҳамаш рафтан аз диданию. Не ки имрӯз ман 100%-аму агар дар ёд оварда натонам, аммо 50% суханои ӯра ман дар ёд меорам, ки чӣ хел ба замин кор мекарданд, чӣ хел кор мекарданд, чиҳо мекарданд ва чӣ маслиҳатҳо мекарданд, кӯшиш мекарданд, ки халқа ҷалб кунанд, ручной бичинанд. Иш, бигем, ки тарафи дигар ва тарафи дигаре, ки ӯ духтарак зери чарх мондааст, ина ман як, бигем, оддитарин як коммент мекунам, ки иҷа, яъне муаллимон, ман намедонам, ӯ чӣ хел мондагӣ аст зери чарх. Бигем, ки профессионал набудани трактористҳо, барое ки мо одамои профессионали мо рафтан Россия, дигар давлатҳо, дигар кишварҳо, кӯшиш кардан раванд кор кунанд, коркунӣ рафтан. Ва дар иҷа, бигем, ки дигар намията нимтан қишлоқда мондагӣ, бекор мондагӣ, ҳамора тракторист гирифтагӣ ҳастанд. Ӯ права дора, надора, хондагӣ аст, нест, ҳами рулить карда метавонӣ, метавонӣ, мошина айкадагӣ ё айкадагӣ, тамом, биё, ту трактористи, трактораш додагӣ. Ва бигем, ки и, бигем, профессионал набудани колхоз, совхоз, яъне ки ҷалб накардани инсонҳои профессионал ё ин ки тайёр накардани профессионал дар гуногун соҳаҳо, фарқ надорад, чӣ трактористӣ бошад, чӣ обмонӣ бошад, чӣ шарбатдиҳӣ бошад, чӣ шинондани пахта, яъне чӣ чиндани пахта бошад, яъне ки дар ин соҳа тайёр накардани профессионализми айб айби ҳукумат аст. Дар иҷа айб айби ҳукумат аст, барои он ки якташ дар колхоз раис шава, дар бачаша муовин мегира, занша бухгалтер мегира, духтарша, намедонам, на табилчӣ мегира, ҷиянша тракторист мегира, як ҷиян дигаша завхозш мегира, дигариша амаша меёра, дар, намедонам, отчёту учёт мемона. Ҳамаша мегиранд, оилавӣ мекунанд. Ӯо дар ин соҳа таҷриба доранд, надоранд, барои дигар каса ҳечи фарқ надорад, яъне ки ба русӣ похрен аст, лишь бы авлодша боло корда бита, яъне ки ҷой ҳамаи ҳамн ҷойҳоро бигиранд, тракторорам бигиранд, ҳамаша бигиранд. Яъне иҷа айб айби авлодбозӣ аст. Ин авлодбозӣ аз Раҳмонов сар шидагӣ аст. Ин авлодбозӣ Аз авлоди Раҳмонов аст, ки як ҷода кор гирифтӣ, бояд бачата монӣ, духтарта монӣ, занта монӣ, ҷиянта монӣ, тағота монӣ, аммата монӣ, холата монӣ, ҳамаша бояд биёрӣ, дар боло монӣ. Иҷа айб айби ё аст. Аммо дар кадом ҳолат ӯ духтарак вафот кардагӣ аст, ман ростӣ ира ягон чи гуфта наметавонам, барое ки маълумот надорам. Гуфтам ку, дар ҳолати ҷалб кардани донишҷӯён, талабон барои сезони пахта бисёр кӯтоҳ аст, як бигем, як чанд рӯз аст. Дар ҳамин чанд рӯз бояд ҷамъоварӣ кунем, яъне баъд боришот мешава, мушкилот мешава, дигару дигар чизҳо мешава. Яъне умри чиндани пахта бениҳоят кӯтоҳ аст, як чанд рӯз аст. Барои ҷалб кардани ман мегӯм ку, на танҳо студентҳо, на танҳо студентҳо бояд ҷойҳо омода кунанд. Агар ки ҳамин серьёзно ба пахта сари кор кардани бошанд, агар ки серьёзно пахтара кор кунанд, ки замин қатъи агар сари кор кунанд, бигӯянд, мо пахта мебарорем дар ҷаҳон, пахтамон қатъи, балки кулли инсон бояд ҷалб шавад. Дар уҷа ягон чӣ надоранд, хӯрокҳошона битан, ҷоҳошона битан, таъмин кунанд, як 10 рӯз, 15 рӯз рафта. Ман дар Тоҷикистон будагим, аз ягон пахта чиндан хидмат қафо кашидагӣ нестам. Дар ҳолатҳое ки ман файрод накардагӣ ҷоҳо дар рафта, хидмам ҳам чиндагӣ ҳастам. Дар вақти санъат будагим, рафта барои пахтачинҳо бепул қатъи ҷуром организовать карда рафта Зафаробод, Кони Бодом, бигем, бисёртар Зафаробод рафтагим. Рости гапа бигӯм, як 3 сол, 4 сол ҳам подряд Зафаробод, худи Хуҷанда, гирда атрофош, Чкаловский, ҳамаи ҳамин ҷо дар рафта, қатъи ҷуром аз ҳукумат даромада, иҷозат гирифта, мо бирем, барои пахтачино хизмат кунем, як хурсандӣ кунем гуфта, консертҳо организовать карда дода, хуши хурсандӣ карда, то ки табиати ҳамон, бигем, пахтачиномоно бардорем, бозам як дили хуш қатъи, бигем, пахта бичина. Ин хизматҳоро кардагӣ ҳастам, камам боша, камтаракам боша, як солу 2 солам боша, аммо дар ҳамун соҳа будагӣ ман кӯшиш кардагӣ ҳастам. Бо рӯзона рафта, бо то бегара қатъиёшон пахта чинда, шӯхӣ карда, гап зада, хандида, бигем, бо барои во як қувват мешид, ки на санъаткоро аз омадан, мисол, ҷавоно бо ёрдам додан. Яъне ин чиз ҷалб кардан и ягон ҷиноят нест, и ягон, бигем, ки дар инҷа ҳукумат ягон, ман дар инҷа ҳукумат ягон гунаҳгор карда наметавонам, барое ки ин барои фоидаи ҷомеа ва давлат, кишвар аст. Агар ки Раҳмонов пулира дар кисаш назана, албатта ки авлоди Раҳмонов ира дар киса мезана пула, не ки ба ҳар ҳол, бигем, ки барои ҷомеа, бигем, и фоида дорад. Аммо дар бораи мурданаш ира бояд тракторист ё ки раиси колхоз ё ин ки муаллим, раҳбар бояд ҳар як группа болои саршонда, яъне муаллим як кас бояд раҳбар боша, отвечать кунад. Дар мо ҳам будан, дар забр овозӣ кардан, мурдан, ғарқ шид, мурд. Забр дар миёни одам меояд, не ки мурд дар ҳамуҷа. Талаба буд, аз дигар, бигем, ки чӣ овардагӣ будан чинданӣ. Барои чӣ? Барое ки беназорат грехта рафта, худаш тоқа обозӣ кардагӣ, намедонам чӣ хел шидагӣ, уҷа ғалтидагӣ асту ӯ, намедонам, мор газидагӣ аст ура, намедонам, тарсидагӣ аст, намедонам, ягон моҳи калон дуруни забрда бошам, паридагӣ боша, болош қатӣ моя ай тарсида боша, и ай моҳи тарсида ҷониш биромад. Хулас, и ҳолат буд, и ҳолат буд. Аммо ки Ютуб набуд, Ютуб набуд, и чиза намедидем. Фейсбук набуд, Ютуб набуд, аз ин чизо шумо хабардор намешидед. Ҳар сол мешид, ки дар як колхоз, не дар як ҷо, не дар як ҷо, як инсон, бигем, ки мемурд, зери чархи трактор мемонд, зери чархи, намедонам, дига чӣ мемонд, дар болош, намедонам, як чиз дига чапа мешид, як сеткаи трактор канда мешид, мерафт, ҳамн тележкара боковойш мезад як одама. Ин ҳолатҳо мешид ва ин мешавад. На танҳо дар Тоҷикистон, дар кулли дунё и хеле случайҳо, хеле ҳодисаҳо мешавад. Инро бояд мо ба дурустӣ қабул кунем. Гӯё ки надидагӣ ворику ва ва кардан иам камтар нодуруст аст. Ман ба ин гапам тарафи ҳукумата гирифтан ё ки, намедонам, оправдать кардани ҳукумат нест, аммо ин чиз ҳаст, ҳамихел ин чиз ҳаст. Ба наздикӣ, мисол, якчанд талабара овардан, Хуҷанда оббозикунӣ овардан, ғарқ шидан, мурдан. Кӣ буд? Беназоратӣ буд, беназоратӣ буд. Меорану баъд гӯш накардани фарзандони мо, инсонҳое бигем, ки назоратчишон намекунанд гӯш. Ман хидмат мерафтам, гӯш намекардам. Оҳо, мегуфтам, дуруни пахта қатӣ мебиромадам, у тарафаш мерафтам, дар забр оббозӣ мекардам, айсу мерафтам, ай тараф мебиромадем, бачаҳо мерафтан, ай ким ки ҷо намедонам, пахтаҳоро медаздиданд. Як хел вақт хидмат қатчиҳо мерафтам, ай пара, ай пара одамо чинда қопчо да мондагӣ мегирифтем, дар қопчои худмон холӣ мекардем, меовардем. Норма доштем, чанд кило норма, ҳамун килоро мекашидем, медодем, тамом, дигар нормамон буд. Аммо агар иёра ба маблағ ҷалб кунанд, ба маблағ, яъне стоимости хуб қатид, ки вақте ту рафти чиндӣ, барот маблағ бита, договорной, яъне договорной чиз боша, агар ки хатиётон шартномаҳо дошта боша, ки о талаба фалон рӯз мерава, 3 рӯз ё 2 рӯз фалон фалон заминда килои пахтат фалон пул мегирӣ. Ӯ талаба хушрӯ пахтара мечина, ки то ки пул кор кунад. Яъне ин чизо ҳаст, бародарои азиз. Ана, ва алайкум салом ба салом додагиё, дӯстои азиз. Хулас, бигем, ки ин чизо ҳаст, ин чизоро на он қадар бигем бояд мо гӯё ки ай осмон инопланетян фуромадааст, ки сару садо кунем. Ин чизе аст, бояд чиза талаб кунем, ки мисол ҷавобгар ки аст, кадом ҳолат буд. Шояд духтар грехта рафта дар таи тележка хов кард, тракторист надида монд. И чи аст? Яъне беаҳамиятии тракторист аст ё ки тракторист тележкара дар як ҷое монд, ки нишебрува буд, трактор отсоединить кард, монд, яке ҷар шид, рафт, ӯра зад. Ин беаҳамиятии, бигем, тракторист аст, яъне профессионал набудани, надонистани техника ҳаст. Бояд ё ҷавобгӯ шаванд, ё ҷавоб битанд, зиндон шаванд, намедонам, ҷавоб битанд дар пеши қонун, то ки чизо дигар такрор нашавад. Ва колхоз омӯхтан дар кор аст: раисаш ки аст, бригадираш ки аст, иш ки аст, ҳамаш аммаву ҷияну тағову бачаи холаву бачаи намедонам, хисрбачаву хисрбачара, хисрбачаш, хисрбачара, хисрбачара, хисрбачаш омадагӣ, ҳамаш дар колхоз дигар раиси трактористи совхозу колхоз шида шиштагӣ бошанд дар уҷа. Ҳамаша уволить кардан дар кор аст, айкор ҳамаша айкор уволить кардан дар кор аст. Достойно як инсона мондан дар кор аст дар уҷа, достойно як инсоне, ки авлодбозӣ намекунад, соҳаи замин ва колхоз ин чиза медонистагӣ одама мондан дар кор аст, як инсоне, ки управлять карда метавона мондан дар кор аст. На ин ки ӯра бимонӣ, пага ҷиянша, амаша, холаша, тағоша, бибиша, бибикалонша, намедонам, то худо раҳматӣ момаш 18 сол пеш мурдагӣ, дар таи замин устухонаш мондагӣ нест, ӯрам оварда уборчиса оформить карда, оили гирифтестанд. Ҳастанд ин чизо, ин инсонҳо ҳастанд, хеле нест, одамо вуҷуд надоранд, мурдагиянд. Ким кай мурдагиянд? 12 сол мешава мурдагӣ аст, леки официально уборчиса номуш рафтестай ё ки намедонам, сантехник дар мактаб номуш рафтестай, пулша гирифтестанд. 18 сол пеш мурдагӣ инсона 18 солаи мурда оили гирифтестай. Хеле чизо бисёр дар Тоҷикистон, гӯё ки намедонанд ҳичка. Оддитарин чиз: пушти хонаи мо мактаб буд, директор ва, бигем, завхоз, замдиректор, як чортаи дига бо ҳамун дурунда я мафия буданд. Ҳамаш бо хештабор будан, я мафия буданд. Ҳамаша фарзандош, набераҳош, аммаош, холош мактабда оформить кардаги: муаллима, муаллим, уборчиса, муаллим, муаллим. Фарзандошон ҳамаша муаллим, ягонташ дар мактаб нест. Як завхоза чорта, гуфти ҳамун гапо, ду духтараш қатӣ ду бачаш муаллим оформить шидаги аст, ойлик мегира, худаш қатӣ панҷ нафар да ойлик мегира, чор фарзандаш дар Россия кор мекунад, нест, омадагӣ нестанд чандин солист, не ки падараш ойлика мегира, ҳаққи бухгалтер, ҳаққи директор ва ҳаққи худаш дар кисаш, зиндагиш рафтеста. Ин чизоро намедонанд, кор намекунанд дар болош. Пас бас кунен рақси бозира, бас кунен кунҷумбонира, аки кор кунен. Набоша, агар ин чизоро надонед, вақте ки намедонед, значит, иҷа шумо рақси бозӣ қати саргардонед, иҷа шумо кунҷумбонӣ қати саргардонед, юбкаҷумбонӣ қати саргардонед, салютпаронӣ қати ранги гудако саргардонед. Шумо иҷа айби шумо аст, ки кор накардестед, намедонед. Намедонӣ, значит, ту кор накардести дар ӯ соҳа, ки намедонӣ. Агар ки ту кор мекардӣ дар ӯ соҳа, ту медонисти, чӣ гап аст. Чӣ ба я бечора мардикор дар Россия аст, ӯ медонад, ки дар Тоҷикистон чӣ шида истодааст. Ту раҳбар ҳастӣ, мегӯӣ ман намедонистам, хабар надоштам. Пас ту кор накардистӣ, ту айши ишрат қати саргардонӣ, ту кайфу сафо қати саргардонӣ. Ту агар кор мекардӣ дар ӯ соҳа, ту медонистӣ, ки чӣ гап аст дар уҷо. Ё ин ки динаина сарҳад барем. Ҳар рӯз ин ҳодиса дар сарҳад шида истодааст. Ҳар рӯз бечораҳо меоянд, 500 сомониву 400 сомонӣ требовать доранд. Ай одамо, ки пулам те, баъд иҷозат печатат мезанем. Печати давлатира бизнес кардаги аст. Намедонед ин чиза? Пас значит шумо кор накардистем. Ҷайби касе нест, шумо кор накардистем. Шумо назорат накардестен, шумо камера намондестен, шумо одам намондестен дар дурун, ки то ки назорат кунанд, бибинанд чӣ гап аст дар уҷа ва бигем, ки ӯ инсонҳоро биқапен, обрӯи ватан, сарзамин, миллат поён наравад. Шумо айши ишрат қад шумо худтон медонед, фактун ҳамуҷа шида истодааст. Лекин аз бас ки шумо айҷа долия мегирен, хомӯшен, худтона ба девонагӣ дохтен. Ман намедонам, ман хабар надоштам, намедонам. И бидаст итари гапаме, итария мешидасте, рӯтона сиё када гаштестен, халос. Толи рӯтона сиё дорен, толи шумо вообще кор накардестен. Ҳеч ягон ту то инами рӯза кор накардестен, намедонен чӣ гап аст. Хоб, дӯстои азизам, як бигем, ки дақиқа меусталама рост кунам. Ана хуб ки боша, ҳамватанои азизам, имрӯза масъалаи мо масъалаи ин набуд. Масъалаи мо масъалае аст, ки мо тоҷикистониҳо, мо халқи тоҷик, мо наслҳои қаҳрамонҳо ҳастем. Сино, Рӯдакӣ, Бобоҷон Ғафур, Шириншоҳ Шотемур ва ғайра ва ғайра ва ғайра. Мо тоҷикҳо насли қаҳрамонҳо ҳастем ё ин ки насли қарсакзанҳо? Кадомишем? Бояд мо шумо определяться кунем, ки мо насли қаҳрамонем ё ки насли қарсакзан. Хуб, иҷа қабул мекунем, ин савол аст. Дар охир дар ин мавзӯъ ман гуфтанӣ дорам. Иншолло умедворам, ки кӯшиш мекунем, ки дар ин мавзӯъ гап занем. Бародар Муслим, салом. Ҳамаша қабул кунем, ҳамиҷа бародарора хафа нашаванд. Барои кам поён дар ҳамин қадар аст ҳозирашда. Бародар Муслим, мо насли қаҳрамон ҳастем, насли қарсакзан? Салом алейкум, бародар Акмалҷон. Умедворам, нағз ҳастен. Ташаккур. Мо албат ба таърих нигоҳ кунем, бародар, насли қаҳрамонем мо. Лекин ҳозирашда нигоҳ кунем, мо насли қарсакзан шудем дигар. Хуб, яъне ки аз нигоҳи шумо мо насли қаҳрамон ҳастем? Мо да ба таърих нигоҳ кунем, мо албат насли қаҳрамонем. Абу Абдулло Рӯдакӣ. Такси. Воқеан дар миллати мо дигар намондааст ҳаққе, ки дар вақте ки мо миллате будем, ки дар мо фахр мекарданд, ҳозир дар миллати мо дигар намондааст. Дар чӣ, барои чӣ шумо ин қадар азоб мекашед? Воқеан ман дигар наметавонам, дар ин дил чизе дорам дигар. Чӣ қадар ман наметавонам дигар, дар ин дил чизе дорам, ман дигар маҳкамаш бикунам, чун гуфти ҳамин тоҷико дигар воқеан Рӯдакӣ сардафтари адабиёти тоҷик аст, ҳам хел аст? Бародар, мо медонем, ки чанд қадар шоир дорем. Мо бояди мо агар дар ман ҳар мухолифе шавад, садои мардуме ки шавад, ман ҳар ҳамаи меёра ман тамошо мекунам. Агар дар садои радиои Озодӣ савол ҷавобшон мекунанд, ягон одам даже айнаи даже ҳозир реп сароё, мақсад наи реп пеп мегӯянд, инаё савол ҷавобшон мекунанд. Акаҷон, Ба Худо қасам, ягон шоира намедонанд, даже шоира шеърча намедонанд, барое ки мардум беҳади бад бесавод, номшен ҳами гумроҳ, дарои ҳаром, дискотека, Ҳоҷи Мирзову чира ҳама ҳайхит кардан, мулои ки чун буданд ҳукуматӣ, ҳамаро ҳукуматӣ карданд. Ба Худо қасам, нам як шони Нуриддин ҷон монда, аммо ҳам як як сухан мегӯяд. Ба Худо қасам, дигар ман дар ин дил чизе ки дорам, ман дар ҳама рӯз ман қад шумо гап мезадам ё дигар мухолифо қади мара дарк намекард. Ҳамин рӯзе ки худат сухан кардӣ, ба Худо қасам, ман худ дилам оҳ оҳ гирья мекунад. Ман дигар тоқат накардам. Як мардаке ки ман 30 сол умр дорам, ҳоли на зан дорам, на кӯдак дорам, на ягон чӣ надорам. Дигар ман дилам ро дигар қабида натавонистам. Бахшиш ҳамаи тамошобинон. Ба Худо қасам, ман ин қадар ман ба ин қадар ман метавонистам, ман худма қабида метавонистам, ман мардак будам, лекин бар ин суханои шумо дигар ман натавонистам. Ба Худо, акае ки мара бубахшед, дигар ман наметавонам. Иҷа ҳардмон ҳамдард будаем. Худат 30-солаи, зан надорӣ, ман 37-сола. Ма бо айтада дард. Бахшиш зиёд, ман камтарак. Бародар, камтарак, камтарак ана соз шав, баъдтар бузург, Худованд нигаҳ дорад. Дуо ки, дуо ки, иншоалло ҳамаш ба тариқи дуо буд мешава, иншоалло. Худованд нигаҳ дорад, бародар такси. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту, бародарои дӯстон, бародар Муслим, бародар Астанаев. Умедворам, ки ҳама каса хуб бошед. Шунавандагое ки тамошо мекунанд, тамошобинои азизи гиромӣ, ки фақат тамошо мекунанд, лайк ҳам намегузоранд. Я амр худои хурдагӣ, садақа хурдагӣ, омӯхта шудагиянд, дарм хурдагӣ. Хай, охи, я ҷоам киноро меравӣ, медрои, тамошо мекунӣ, пулша мети. Охи, мардум вақт сарф карданд барои озодии шумо, барои ободии шумо сухан карданд. Я лайк охи чия ки я бародар ина гиря шад, гакни 30-сола шад бечора, на зан, на кӯдак, на замин, на ватан, на ҳичи, азобу машаққат кашида гаштааст. Ай, дуо мекунем, ки Худованд ҳамаи мо шуморо габон боша. Астанаев, баъд иҷа шумо, Астанаев, мавзӯъ гузоштед, ки аввал мавзӯи пахтачин. Не, мавзӯъ набуд. Ман дар бораи пахтачинӣ як фикр назари худма гуфтам. Дар ҳамуҷа камтарак мумкина гуфтам, бародар Астанаев? Бале, агар чиё то бикше, бародари азиз, микрофоното. Хай, иншоалло, ки суҳбат карде, баъд гирунш кунем, ки барои шумид накунанд. Астанаев, иҷа як гап пайда мегӯ, ки ман намедонам, ки иҷа ки гунаҳгорай. Мо ами расслабить шидем ё напрягать кунанд ҳукуматдоро, фаҳмидӣ? Мо расслабить шидем, о напрягать кунанд. На самом деле ами хел ҳаст, иҷа ягон ҷои инноваиш нест. Барои чӣ ки мо расслабить шидем, ҷура фарзандои моро маршировка бурданд. Мо расслабить шидем, фарзандои моро масҷидо дур карданд. Мо расслабить шидем, пахтачинишу бурданд. О, давраи союза гуфте, ки дар давраи союз мо мечиндем. Давраи союз ва рости худаш сохтор дошт, ягон чи платный набуд, ягон чиз платный набуд. Хувай барқ намедодӣ, хувай барқат арзон буд, на он қадар қимате буд, ки уф бикашӣ, бародари азиз. Хуб, ягон роҳи ба пул набуд, ягон се вақт дар мактаб бепул буд. Пионер, пионер чанд сум? 6 сум медодӣ, 7 сум медодӣ, пионер мерафти, лагер мерафти, отдых мекардӣ. 6 сум буд, 6 сум буд, 6 сум, 7 сум буд. Хулоса, ки чизои бисёр буданд. Ай, дар ҳамаи регионҳо самолёт буд, намедонам, да 5 сум, да 6 сум аз дигар ноҳияҳо ба чира меомадӣ, марказа меомадӣ, бародари азиз. Хулоса, ки ҳама чи арзониву ободӣ буд, серию пури буд, орда кир мезад. Оз дар хонаи тоҷик орди зотӣ намекунад, кир мезана, бародари азиз. Ана сари мақсад. Бози бобои Одил орд кирмора задеста. Бози орд кирмора задаеста. Саломат бошӣ, бародари азиз. Сагора дар ҳами бемористонҳо мерафти, медидӣ, бовар ки жир мебиданд, ки ай хуги рисмда сагои мо фарбе буданд. Ози бира сага бику, устухонош бурмадагиам. Ба хотири чӣ одамои бечораро калмида мекунад, ки саго усу бестанаки? Бародарҷон, давраи союза ва давраи ҳозира муқоиса кардан дар кор нест, бародар Астанаев. Ана ки як масъалаи дигарам мегирем. Салом алейкум, бародар Баҳодур, умедворам, ки хуб бошӣ, иншоалло. Микрофонта маҳкам кунӣ, шумид кайс аст. Ана ки, бародари азиз, як бор як чиза фаҳмем, ки фарзанди ман, фарзанди ман, ман ӯра калон кардаистам, ман ӯра хӯронда истодам, ман ӯра пӯшонда истодам, ман ӯра гармӣ дода истодам, ман ӯра ҳама ҷиҳат нигоҳш дорам. Вазифаи ту ин аст, ки ба гуфтаи худат, ки ҳукумат масъуле, ки ира соҳиб ана илм кунӣ. Вақте ки фарзанди мара ки ту соҳиб илм бошӣ, пас чаро дар дигар роҳҳо ӯро бурда истифодааш мебарӣ? Дар маршировка, дар пахтачинӣ, дар сангчинӣ, дар дигару дигараш. Бародари азизам, хел аст, ҳаст. Мо барои чӣ допускать мекунем, ки фарзанди моро пахтачиниву маршировкаву сангчинӣ баранд? Барои чӣ, ба кадом хотир? Иҷа, бародари азиз, гунаҳгор мегӯй ки гунаҳгор тракторист нест. Агар ҳам трактористам гунаҳгор ки боша, ки илм надошта боша, агар ҳам трактористам гунаҳгор ба гуфти мо боша, ки ҳаҷат надошта боша, ронда натуна, ӯ сабаб шидааст, ки правара харидагия, аки харидагия ҳамво. Як тарафи масъала. Дуюм масъала: фарзанд мактаб рафт, пахтачинӣ нарафт. Аз ӯра мактабгӯён равонаш кард, падару модараш, ки мактаб мераванд, мехуна тибқи барномаҳои ҳукумат. Ӯ модару падар намедонад, ки барномаи ҳукумат пахтачинӣ ай. Имрӯз дигар пахтачинӣ бояд барои фарзанди тоҷик бояд набошад, барое ки ӯ сохторе, ки пеш буд, ё ки ӯ сохторе, ки дар Хитой ҳаст. Мисол мисол меоранд, ки дар Хитой мисол ихелай, дар уҷаш ихелай. Мо давлати социалистӣ нестем, мо халқи демократием, бародари азиз. Ба ҳамин хотир гунаҳгор кияй? Гунаҳгор иҷа ҷураем боши маорифай аввал. Барои чӣ ки маориф бояд сахтгирӣ кунад, ки фарзандои мардума маршировка наброрӣ. Ҳозир маориф мегӯяд, ки Пахтачинӣ, маршировкаро гузаштем, пахтачинӣ. Не, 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 аслан не. Мо допускать кардем, мо напрягать кардам. Маршировка мебариш, ҳамин маршировка уже пахтачинӣ мебаранд, сангчиниш мебаранд, баъд кадравиш мебаранд, баъд мебаранд ниҳолшунониш мебаранд. Мефаҳмӣ? Имрӯз ҳукумат просто так як касе ёрдам намекунад. Гарчанде ки масъулияти ҳукумате, ки селзадаро бирава ёрдам кунад, ҳукумат мефармад, ки мардуми саҳом биёре, чӣ корш куне, инора ёрдамш куне, мардуми дигар деҳаҳо биёре, ҷамъ куне, ложка доре, вилка доре, курпа доре, таксарӣ доре, дигар чизи дига доре, бигире, ҷамъ куневу ёрдам ба ҷабрдидаҳо биёре куне. Ҳукумат намекунад. Барои ҳамин ҳукумат ҳуқуқ надорад, ки фарзанди моро бора чӣ кор кунад, бара дар масъалаҳои худаш, дар фоидаҳои худаш бара истифода бара. Масъалаи пахтара гуфтем. Аслан имрӯз, аввал дар солҳои союз пахта ба давлат буд ва мо дигар масъалаҳоро дар пеш гуфтем, ки мо дар кадом сатҳи зиндагӣ доштем. Қанда ба худу шата мезадӣ. Ҳозир қанда як бечора намеояд, ки бихӯра. Қанда шата мезадӣ, саг намехӯрдиш, ба номи Худо. Мурча мезад қанда, мурчо мезад, паша мезад. Ҳозир вақтҳои охир касали қанд чидагия, мурча, пашо, дигар қанд нест. Қанд нест. Саломат бошӣ, бародари азиз. Ана ба ҳамин хотир мо бигем, агар ки давраи союза биёрем ва давраи ҳозира муқоиса кунем, пахтара кӣ мешуна? Бечора деҳқон, як деҳқон хоҷагии деҳқониш мекунад. Бародари азиз, нигаҳ кар, ҳамин масъаларо ба фикрам, ки барвақта худатам шунавида будӣ, ки бечора деҳқон ҳуқуқ надорад, ки ӯра аз ҳамун ноҳияи худаш ку берун буфурӯша. Мефаҳмӣ? Монополияш кардагиан дар ҳамун региони худаш. Чӣ корш мекунад? Меорад дар дасти и дуздо, дар дасти и бандито, дар дасти и ғоратгаро. Маҷбур дигар ӯро чӣ корш мекунад? Пахтара хурдаш мешаванд, намешавад. Маҷбуре, ки дар дасти ё 1 сум бутияш, ё баран 8 сум чӣ корш кунанд, буфурӯшанаш. Мефаҳмӣ, бечоро? Як ҳами дар ҳами Ютуб як чи тамошо карда будам. Унав ки аст ку, мегӯяд, ки дар больница ховай, ду кас касалгирира хабаргирӣ меяд. Мегӯяд, ки бачаи ма кор мекунад. Мегӯяд: «Бача чӣ корай, қа харобай?» Мегӯяд, ки бача муаллимай. Мегӯяд: «Қай талабара хӯрда нашава, мефаҳмам». Мегӯяд ку: «Бачаи ма, мега, даҳмардан, мега, гӯсфанд дорам, гӯсфанд дорам, мехӯранд», мега. Ҳар рӯз мега, хай, мега, мефаҳмам, бечора маълум боша, мега, бечора маълум талабара хӯрда нашава. Талабара хӯрда нашава. Бале, бале, бародари азиз. Хуб, марҳамат кунед, бародарои дигар, суҳбат кунед гирди мавзӯъ. Дигар мавзӯъ чӣ буд, бародар Астанаев? Мавзӯи аст, бобои Одил: мо насли қаҳрамонем ё насли қарсакзанҳо? Бовар ки, бародари азиз, мега ки гирди номи падар чӣ мегардӣ, фаҳмидӣ? На самом деле, ё ҳами ман каж мешинам, сухана рост мегӯм да, Астанаев. Хоб. Ай ҳами давре ки ҳами чашма ҳуй кардам, дидам, мо чӣ хеле мардумем: милоша, изорша, шалварша қафо мекашем, кунша бу мекашем, вазифадорша ку ремень ша мекашем, кунша бу мекашем, як амр ту қарсак мезанем, дусто болоян мадои мехонем. Ман ҳамира дидагим ба худо. Ман дига гирди номи падар намегардам. Ман чизе ки ҳозир дидаистам, ҳамин одам зинда, фаҳмиди, Астанаев? Ҳамин одам зинда. Барои одами зинда муҳим ӯе ҳаст, ки имрӯз ҳис мекунад, имрӯз чӣ кор мекунад, дарк мекунад. Ман имрӯз ку надидаистамам хеле. Ҳамара намегем, дар назар надорем, гулчин шахсиятҳое ҳастанд, ки ита нестанд. Бале, бибин, сардафтари адабиёти тоҷик Абу Абдулло Рӯдакӣ. Хоб. Ман дар таърихша ростӣ ӯ қадар чӣ накардам, не ки, аммо дар ҳаққиш як кино дидам. Хоб. Филм. Ва чашми ӯра кандан, кур кардан, хеле азиятҳо додан. Бигем, ки ҳамо ҳами кора кӣ кард? Амо дар ҳаққи ҳамо Абу Абдуллои Рӯдакӣ кӣ кард ҳами кора? Хоб, бародари азиз, бародари азиз, ҳамаи давру замон ва росташ қатъи иҷа фикр мекунам, ки ана бечорара мегуфтанд, ки биё, ту дарборӣ бош, шеърҳо дар васфи мо чикор ки эҷод бикун. Ана дарборӣ нашид охи, бародар. Баъзан айнан ози мода ҳами хел расондагӣ ҳастанд ин чиза, ки гӯё ки Абу Абдуллои Рӯдакӣ, бигем, ки чӣ накард, подаваться накард. Подаваться накард, бале. Ки аслан иҷа, бигем, ки дигар чиз омадагӣ аст. Абу Абдуллои Рӯдакӣ подаваться накард, ине чашми ӯра канданд. Имрӯ ҳамура чашмиша кӣ канд, кӣ кур кард ҳамура? Намедунам, ака, номаш чӣ буд ӯ мардак? Не, хай, киҳо буданд, наслошон, миллаташ чӣ буд? Ҳам кадом миллат чашми ҳамура? Мо ами худму худмо накунем, кӣ мекунам? Ӯ мо ҳам худму худмо накунем, тудони худо кӣ мекунам? Моро дигаро кунам ва дасти худмо мекунам. Бибин, бародари азиз, баъд аз ӯ, бигем, ки ҳамун инсоне ки мо зулм кардем дар сараш, киштем, чашмоша кандем, гирифтем, куруш кардем, аз тамоми зиндагӣ монондемаш, гишна монондемаш, зиндонҳо кардан бо калономон, ҳамин корро дар ҳаққи ҳам кардан. Имрӯз ҳамура боз сардафтари адабиёт гирифтагӣ. Бо қаҳрамонш карданд. Бо қаҳрамонш карданд. Саломат бошӣ. Чӣ фикр дорӣ худат? Халқ дар киҷо буд, халқ? Охи, халқи бечора. Бо калонои мо киҷода буд? Астанаев, охи, инами ҳози тидони худ нигаҳ кида, тақдири халқа кир. Ҳози мо мегӯем, ки Абу Абдуллои Рӯдакӣ, Абу Абдуллои Рӯдакиро мо усимунем, ҳози шинохтани ӯра, ӯ масъаларо мо абу оз бед, бародар, Абу Рустам ибн Шариф ибн, мақсад, кӣ буд, Раҳмон ибн Раҳмон. Ибн Имом. Ибн Раҳмон, ибн Раҳмон. Мо ҳамира нашинохта истем. Боз мардуме ҳастем, ки ки нашинохта истем, киё будан, курушкан. Як чира бибин, бобои Одил, як чира бибин, ки ҳамин зиндагии мо аз азал то имрӯза ҳамин як свет наёмадеста. Ҳамира ту мушоҳида накардӣ? Агар назар кунӣ, биёй, ҳамин зиндагии мо як ранг аст, иваз нашидем. Ҳамон хеле ки мера. Чор одам золим мешава, якта дута қаҳрамон меброя, ҳамон замонашда ӯра мекша, дигар халқ қарсак зада местанд дар пеши ӯ, то ӯ золим нобуд шидана. Ӯ золим нобуд шид, кишташидагиёра қаҳрамон мегӯяд. Ҳамин хел аст, бале, бале. Ҳамин ягон хел иваз шидагӣ нест. Ҳамин свет и зиндагимон аз ҳамо азал агар нигоҳ карда биёем, ҳамаи қаҳрамономон зиндон шид, кишта шид, қатл шид. Лекин мо халқ, мо наслҳои ҳамун қаҳрамонон нестем. Ба фикрам, мо наслҳои ҳамун қарсакзано ҳастем. Ҳамун бобо калономон аст ку, ҳамо 7,5, 8,5 ҳазор ӯ сол ӯ тарафу бобомон, ҳамо ки қарсак зада омада буданд. Вақти Темурлангам бибин, омад, даромад, сразу доирау тавлака гирифтан, дар пеши Темур рақс да даромадан, гуфтан: «Ту ништяки, ки золим бади тараф». Бо дигариш омад, гирифт, бо пешида доира назадан, гуфтанд, ки Темур номард буд, Темур моро ғам медод. Муғуло омадан, бо пеши муғуло да рафтан, консерт додан, гуфтанд, ки шумо зурени, ё номард будан, моро ғам медодан. Бо дигариш омад. Мо ҳамин насли қарсакзанем ё ки насли қаҳрамон? Мо муқоимат кардагӣ ҳастем? Дар ҳами ягон инсон муқоимат баромадагӣ ҳастем? Як ягон маълумот дорем? Ман имрӯз ҳамира мехоҳам пайдо кунам. Бародар Баҳодур, бифармо, худат ягон шояд гуфтаниё дорӣ. Салому алейкум, акай Астанаев, бародар Муслим, бародар Айбалӣ. Ҳамин ҳози ку барои одаме, ки таърихча агар фуромӯш кунад ку ояндаша, ӯ нация уже дар ҷаҳон намемонад. Барои таърихи мора, бузургои мора, қаҳрамонои мора, даже як татар нами нав биромад, гуфт ку бояд шумо Аҳмадшоҳи Масъуд, дигар дигар бузургворои ҳами қаҳрамонотон бояд уже ҳамавақт дар сафи пеш монед. Имрӯз бояд мо фуромӯш накунем. Мега, даже урусҳоро шикаст додан ё шермардои шумо. Мега, шумо чӣ ба, мега, фахр намекунед ба ӯ чизотон? Бояд мо фахр кунем. Мо дорем инсонҳое, ки дар барои миллат ҷоншон медоҳанд, барои ватан ҷоншон медоҳанд. Не ки Раҳмонов боша, фақат суруд боша, фоҳишагӣ боша, наи коро байни ӯ найтаи коро рафтеса. И шуури халқи мора ку ҳамаи ҳамин молодёжои мора ҳуши гӯшон дар дигар сибурдеса. Бояд ин чиз дар Бародар, Ленин омад, мо боз ҳам мо биромадем. Ихе Афғонистон СССР қатъиам зад, гардан надод. Мо ҳамун базаргои мо ҳами ки ҳами коме ёра гирифт, доира тавла қатъи биромадан, менталитети ҳамо дар рост шидан рафта. Ин урус омад, гирифташ, 3 рӯзда гирифташ, бе ягон бисту чанд рӯзда гирифтагиша, бе ягон ҷанг, бе ягон ҷанҷол. Ҳам дута самолёти фанер қатъи сохтагӣ буданд, ду сета самолёти фанер қатъи сохтагиану самолётҳо парвоз кардан омадан, ҳамн ду сета бомбои хлопушка вори партофтанд. Амир Олимхон ҷил ҷайданша гирифт, ранги Ашрафғанӣ вори гирифт, бирафт Афғонистону дигар тарафҳо. Давлат монд ҳамихел, бозам муқоимат кард, бозам истод, охирон то охирон нафасша истоданд. Мисол, Иброҳим бек кушта шидан, таслим нашиданд ва дигар дигар, Фузайл Мақсум, яъне ки дигар инсонҳо буданд, ки до конца истоданд, до конца истоданд, мурдану таслим нашиданд русда. Не ки халқи мо ҳамин инсонҳоро поддерживать накардану хестан, давидан, доирав тавлакҳошона гирифтан, дутору тавлак най рафтан, гуфтан Сталин бобо. Бо шероам хондагӣ ҳастанд, Ленин бародар раҳнамо гуфта, бо гӯё ки раҳ нишон додагӣ аст ёда, мисле ки имрӯз Ҳидоятгар Раҳмонов аст, раҳнамош Ленин Ҳидоят Раҳмонов. Акай Асанаев, мо чӣ хеле шид нашид, вақт шида чӣ шикасти хурдем ай Самарқанд хор то ҷое ку ахирда Аҳмадшоҳи Масъуд дар Афғонистон уже ҷара сиёра бировард, сарзардора. Амира фуромӯш накунем. Ҳама, даже ҳами ветеранои ҳами хучон мега, ки мора, мега, дар даруни Афғонистон вообще, мега, даже то мурчамона жалеть накард. Конкрет бародар Баҳодур, гап дар сари ин ки аку во чӣ коре карданд, ки во ҳамин дунё ба хотири офаридагие, ки ҳамҷа ду раҳай: раҳи ҳаққай, раҳи ботил. Як чап гир, либо ҳақша мегирӣ, либо ботилша мегирӣ. Фаҳмидӣ, бародари азиз? Хуш ба ҳоли шахсиятҳое, ки ана дар ин раҳо рафтанд. Хоб, касеш агар раҳи ҳаққа гирифт, ҳақ рафт, ботил гирифт. Барои ки ҳам дунё ҳамин хел сохта шидагия, ду вариант мондагия: ҳақ, ботил. Баъд Асанаев Як чиз дигара, бобои Одил, як чиз дигара таваҷҷӯҳ кунед. Қаҳрамон аст Восе, ҳайкал дорад дар Тоҷикистон, аммо дар портретҳои қаҳрамонҳо сураташ нест. Чӣ хел мефаҳмед намера? Шумо чӣ баҳо метед? Имрӯз ман дар ҳамин картинка рост кардам, сурати Раҳмонова гирифтам, партофтам, ҳайкали Восера задам дар ҷош. Астанаев. Касофат чӣ мекова дар иҷа? Астанаев, Астанаев, барномаи пештарат буд дар масъалае, ки ай оҳани хуб чӣ мерӯяд, масалан, ай хун, ай хуна чӣ. Баъд дар охир омадем, гуфти, ба хулосае омадӣ, ки тарбия дар корая. Бале. Тарбия дар корай. Бале. Шумо ҳами ҳозир бигӯ, ки дар тӯли 30 сол мо гуфтам, ку чӣ хел хай ӯ даврое ки бидан, ӯ давроа ки сохтори худ чиво, тарбияи худ чиво доштанд, и даврои ҳозира бо тарбияи худ чиво доранд. Дар ҳамин 30 сол чӣ тарбия карданд фарзанди ин миллата? Чӣ тарбияш карданд барои ӯ хел ҷавоно? Рақс тарбия кардан. Рақс тарбия кардан, бале, мусиқӣ. Парадгузариро ёд додан, чӣ хел парад мегузарем. Саломат бошӣ. Ҳамиҷа ягон барномаи, ана мисол, мактабие буд, ки ҷавона чӣ кор куна, истеъдодша, ҷуръатша зиёд куна, фаҳмиди, ватандӯстира? Ё мегӯянд, ки агар маршировка кунӣ, агар маршировка кунӣ, ҳисси ватандӯстӣ зиёд мешавад. Вазири маориф мегӯяд, Ҷарчиев, Ҷарчиев, фаҳмидӣ? Барои ё нигаҳ кида, дар вақти мо мактаба тамом карда будем, мисол, Эраҷи тилисимшикан мегуфтанд, и хел кард, ӯ хел кард, ба хотири ана хай ки чӣ хеле давро гузаштан, бирафтан, ҳамин дар хотири мо намон. Хай, душмана бурда, як ҷоеш бурд, ки душман нобуд шид, хичам нобуд шид, зато мардум чӣ кор кардан, и хел кардан. Ҳоз давро хеле дарс метиҳанд, ман намедонам. Як чира бибин, бобои Одил, оддитарин чиз. Як ками пештар як гурӯҳ ҷавон, студент, дигар инсонҳоро ба раҳбарӣ, ба фармони Саймумин Ятим ё Рамазон Раҳимзода ва хади Эмомалӣ, яъне ки боло ва як ташкил карда гурӯҳи, як авангарди, як намедонам, як бесаводу беақло ҳастанд, ба раҳбарии ӯо сар дохта, ҷавонора, студентора, талабора бурда, дари посоли Эрона шата задан, гуфтанд: «Эрон террорист, Эрон террористпарвар». Имрӯз президенти Эрон омад, дар пеши шаваш биромадан, бо ҳамо рақс карданд. Бале, бародар. Бо ҳамо байрақ бардоштанд. Ана, бародар. Пои шумо тори сари мо. Ана, Астанаев. Гапи гай да, я бародар Айбалед, я гапи гай. Эрон террорист нест, Раҳмонов террорист, ки як ҳаёт уже халқи моро ба ҳамин ҳолат. Раҳмонов террорист. Раҳмонов ай наи толибонда бадтар ай барои ман. Ина ман мегӯям, ки Раҳмонов Ҳамун талабаҳое ки бурдан, пеши дари посоли Эрон шата задан, дарора задан, гӯё ки политсия омад, ёра халос кард. «Эрон, Кабирира биёр, Эрон террорист, Эрон террористпарвар, Эрон террорист, Эрон, ё бирем посольствотона бигирем, бирем». Президенти Эрон омад, биромадан дар пешошон, мебахшед, чут куни лич рақс накардан. Куда сари мо. Намедонам. Астанаев, нигаҳ кида. Хуб, бародар таксист, агар ту ягон чи гуфтана бошӣ, бифармо, бародар таксист. Акай Баҳодур давоми гап шаб зана мегӯ. Не, ӯ гуфт уже, давоми гапша гуфт. Оз иншоалло ҳама каса гап. Ака, ман як гапи дига, акай Айбалид, як гапи дига да. Бояд мо да як чизе боша, ки форсзабоно ҳамамон як тараф бошем. Ана он вақт баъд ватани мо, чизи мо мустаҳкам мешавад. Барои чи ҳамаи дигар Ози без, ози без, бародар, ози без, бародар, ин масъаларо ози қариб осуна кай дарам пишти ги хара, иншоалло, ки меброремаш. Ози без. Астанаев, барномаҳои авангард айгиҷоан? Аво ай пеши худшо метавонанд ками кора кунанд? Наметунанд. Ай пеши ҳозир ман гуфтестам, ки ҳамин раҳбарии Эмомалӣ, Рамазон Раҳимзода, Ятим, ба раҳбарии ҳамиё, ба программаи ҳамиё, ки студенту талабора бурдан пеши дари Эрон сангзанӣ кардану сангзаниву шатазанӣ, дарои посольствора шата хати задан, талаб аз Эрон кардан, талаб кардан: «Рав, Эрон, аиҷа бибиро, бира, дар кор нести, ту террористӣ». Ҳана ҳамун талабаҳо бо биромадан, бо рақс доранд дар пеши президенти Эрон. Нагуфтем дар рӯш, ки Кабирира чӣ бите, ба мо биёр. Соли Эрон Кабирӣ талаб карданд. Анаки бест. Пештар мо расслабиться шидем, ӯ напрягать кардам, бародар азиз. Пештар ҳам хеле гуфтем, ҳамун талабаҳо фарзандои киянд? Фарзандои мо, шумо. Ҳамин хел ҳастанд. Барномаҳо барномаҳои киянд? Барномаҳои ҳукуматанд. Иҷата фаҳмидан дар кор, ки, бародари азиз, ай хидму дар хидму душман мекунанд. Ира бояд ки бародарои авангард хуб бидонанд. Ба хотири намедонам планшет, ай бародари азиз, ба хотири чи, барои чӣ ки мо то имрӯз якдигарро чумонва кофтему, киштему, хӯрдему, нобуд кардему? Барои чӣ? Барои нафс. Фаҳмиди, бародари азиз? Барои як планшета, намедонам, барои зачётка бечораро маҷбурш мекунанд, ҳамуҷа намекунӣ, месӯзанд. Ҳами хундагӣ, намедонам, $3000 масраф кардагӣ, 4000, 5000, 10,000 масраф кардагӣ, ҳамин корро мекунӣ. Ҳамин бародаро кол мебуранд, гап мезананд. Ай тарафи ҳукумат хиёл мекунед, ки ҳамин просто хичу мебуранд, гап мезананд? Охи, ман ҳамро гуфтестам, ки хичо намеброянд, бурда буданшон ҳам талабора, бо бурданашон уҷа зидди Эрон иҷо оварданшон, пеш дар пеши раиси ҷумҳури Эрон рақс кунӣ. Ман нафаҳмидестам, ҳамира мегӯм, камтар равшанӣ бидозем, ки мо насли қарсакзанем ё насли қаҳрамон. Не, иҷа ҷура, биё, биё, бифармо, бародар. Як чизи дига, якада бовар кун, ман ҳамин баромадои Раҳмонова дидам қатъи Эрон. Раҳмонов рӯи коғаз хондеса, амура ошибка қатъи хондеса, а президенти Эрон бе коғаз ҳамаи гапҳо чёткий ра омад, чёткий, ай сахтан, ай дарун дил буд. А Раҳмонов, ба фикрам ки як подавона подавон мемонад, ай рӯи коғаз ито ошибка хонд чандин ҷоошта. Амир аҳамият битен ядов қатъи президенти Эрон ҳайни шиш ҳар чун гап гир гир коғаза нигоҳ кеса, бо ҳайни президенти Эрон гап заданда ховуш бурда дар сари ҳамин чиз, ҳамаи одамо нигоҳ доранд. Амо як аҳамият деда, ҳамҷа ховуш бурдесан, таи калаш ҳам ховуш бурдеса, калағавси хилмона. Э, бародар Баҳодур, иҷа дар доираи мавзӯъ бояд гап занем. Хай, бесаводӣ Раҳмонов ҳо, иҷа дар доираи мавзӯъ, ки барои чӣ ки рақс кардану бо дина шатакорӣ кардан дар посольство, имрӯз кардан, рақс кардан. Бародар Муслим, худат ягон фикр дорӣ? Яъне барномаро дидӣ, каме пеш, як сол пеш, ҳамин студентҳоро бурда дар таи дари Эрон, тухмшапак, шаташапак, гӯё ки милисо омадан, ёра ҷидо кардан, шиёро партофтан: «Эрон террорист, Эрон террорист, Эрон террористпарвар, Эрон кабирира ба мо бите». Ай гӯшти мирғи Эрон отказ кардан ку гуфтан. Мирғи Эрон отказ карда буданд. Бале, бале. Ҷо пусидагӣ буданд. Имрӯз дар пеши президенти Эрон ҳамун студентҳоро бовардан, рақс доранд. Бародар, шумо тори сари мо. Туғри, 100% гапатон. Ҳамин вақте ки гуфтем, туғри, ин ҳамин медонам ку, вақте ки мактаб мехондем, мо як муаллими таърих доштем. Дар ҳамун замонҳое ки таърихи кира ба мо дарс, таърихи ҳамин даврои ҳамин Чингизхонро нақл мекард, Чингизхон чӣ хел омад, Осиёро забт кард, ҳамун моментҳоро нақл мекард. Баъд мегуфтанд, ки вақте ки Чингизхон мебиёд, як қаҳрамони ҳамин тоҷик Темурмалик ном дошт, мебиёд пеши подшоҳ, пеши шоҳ, ки чихе ҳози шоҳи мо, ҳамин пешвои як хелиша мебиёд, ки ҳамун рақсу бозӣ кати, овора, қарсакзанӣ кати ҳамун. Баъд ҳамун мегӯяд, ки хайку гуфти маълим, ҳамун вақто ки ёш будем, ҳамун дарса гӯш мекардум. Баъд мегӯяд, ки охи вақт ша ҳамун монда шудагиан, ҳози моменти ҳамун заданай ҳамунора, биё бихезем, равем, занем. Баъд мега, э, ӯ ҳамун рақс қати овораай, мега, не, мебиёяд, баъд мезанем. Ман чӣ фикр мекунам, баъд хай, ӯ муаллим, худо раҳмат кунад, гузашт, рафтан. Баъд ҳамун кадом якду сол пеш ҳамин киноро дидам, 30 серия буроварда, ҳамин кинои Чингизхона, таърихша тамошо кардам. Айнан ҳамун хеле ки муаллим нақл мо кардагӣ буд, ҳамун нақла, ҳамун кино мегӯя, ҳамун ай суханои ҳамун муаллим нақл карда киноро гирифтагӣ бошам, ҳамун айнан ҳамун муаллим нақл кардагия. Ман ҳамин момент чира фарқ кардестум, ҳозир ҳамин саволи шумода, ба фикри мо ҳамун момент қарсакзан насл омадем. Яъне ҳамун ин чиз такрор шида омадааста, якранг зиндагӣ. Омадааста. Ҳозир ҳамин президенте ки ҳозир, раис ҷумҳуре ки ҳозир дар сари ҳокимият шудааст, ҳамонро нигоҳ мекунам, айнан ҳамун хулқҳои, ҳамун рафторҳои ҳамун подшоҳи пешинара кардеса, ҳамин рақсу бозӣ кати овора, дигар ягон кор надорад. Бале, ин бародар як акая бур гап занум гуфтааст. Салом. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. Ва алайкум салом. Ман ҳами гапҳои акай Баҳодурда камтар изофа мекунам, акай Астанаев. Бифармо, бародар. Пешвои миллате мегем мо, соли 2011 ма донишҷӯ будам дар донишгоҳи аграрӣ. Ҳамунҷода 80-солаги донишгоҳ қайд кардам. Ҳамун мардак дар ҳамун байни ҳамун комиссия хориҷиҳо буданд. Дар ҳамун ҷо мегардам, мега ки шумо фахр кунед, ки дар ҳамин донишгоҳ шумо мехонед. Мара ҳамин ҷа қабул накардан, мега. Ман бесавод будам, мақсад. Саводи ман нагзашт. Ту шарм намедорӣ, ки ай тоҷикистониёт майлиш. Моро ҳамин хориҷиёт чӣ меган? Президенти бесавод чӣ хел роҳбарӣ мекунад халқа? Чӣ хел роҳбарӣ мекунад? Дар ҳолате ки донишгоҳ дохил шида натонистаги инсон. Донишгоҳда бо мегардам, мега ки ма да ҳамин ҷа ҳамун муаллиме ки мара ду мондагия шиштагия. Бародар, худат гуфтӣ донишгоҳ хондам, а? Бале. Хуб, чанд сум масраф кардӣ, бародар? Фақат барои договори донишгоҳ 21 000 сомон додагим дар 5 сол. Дар 5 сол 21 000 сомон додӣ? Фақат дар шартнома. Ай хел агар ихе бигирия 50-60 ҳазор сомон. Асанаев, гӯш кун, ин кор бозӣ неста, харобе, ба худо, ин кор бозӣ неста. Дар як сол, бародари азиз, чанд ҳазор ана талаба мехонад, тамоми хотима мекунад? Чанд сола хонде? Ман 5 сола хондам дар донишгоҳи аграрӣ. 18 000, 17 000 донишҷӯ буд ҳамун соло. Асанаев, гаҳ ка сумаби сумаби, бародари азиз, ва баъдан ки шумо хонде, ана гирифте дипломтуна, гирифте, ана дар Тоҷикистон кор ёфте, пайдо карде, накарде? Бобои агар ин ҷавон дар 5 сол 50-60 ҳазор сомонӣ пул расход кардагӣ аст, агар и 50 сол дар Тоҷикистон агар кор мекард, бо оилик иқа пула бо обрат нагардонда. Обрат нагардонда. Салом, боз бес, оз бес ҷасанаевда, оз бес. Ман ҷавоб метам, ман фаҳмидам мақсади шуморо. Ман диплома гирифтам, хостам ки кор кунам. Чанд ҷо рафтам, корда қабул намекунам. Барои чӣ? Бояд инаи хеле, бояд инаи хеле бити бо. Чанд сумут фармудам, бародар? Хай, чанд бор чанд ҳазорӣ гуфтан, ман хай гуфтам, ман надорам шароит, ман бояд зиндагӣ кунам. Чанд ҳазор гуфтам, бародар азиз, примерно 10 000 доллар, 5000 доллар, 3000 доллар? Не, то бидарам, як бор дар ҳамун ссылка т бинавис, ки як бор гап занам. Биҷум, биҷум, ки. Ҳасанаев. Дани додаса ба дигар бачора ки битроянд. Ё, Ҳасанаев, ҳози қабулш мекунӣ, баъдеш Ба бачаҳои ҳамраш мон гап занам, бидроянд, бачаҳо бидроянд. Хуби, бародаро, чӣ мекуна, бигем ки медрояд барои зарядаш. Бифармо, бародар, бифармо. Последний сухан, як гапи дигар, последний сухани ман ҳамия ки ҳайне ки бачаҳо, студентҳо мебуранд, сум метананд, баъд ҳайне ки уже нараванд маршировка, медонӣ, ё метарсанд, ки ҳамин суми додагимон месӯзад. Я минда хориҷ чон мекунад, медонӣ, чанд қад суми халқ димёна месӯзад. Уже хчона гуфта чи ҳамин гӯспанд мори банд мекунанд, дар дасти ҳукуматиҳо метан, номардода. Ана ида гапа яка. Барои ҳамин ку агар фақат ҳамин калағат бошад, дар онҷа хуни халқ мака ку мода оли айда бад мешава ка. Маршировка и фоҳиша ва и тӯёи мебинем ку, и тӯёли кам шад. Ососа куни лиҷ мекунад, ранги озодара куни лиҷ кард, дар майдон бироварда, дигарора куни лиҷ мекунад, мегӯяд натай рақс бозӣ кунем. Ана ин коро мешава дасти калағаси Раҳмонов. Саломат бошӣ, бародар Баҳодур. Бифармо, бародар, як бор гап занем, бифармо, бифармо, бародар, як бор гап занем. Давоми гап, ака, давомша мегӯям. Хулоса, кор дуромадем, ёфтем яду ҷо. Бовар мекунӣ, мара ҳамун суме ки маош медоданд, Мара раҳпулим намешид. Хуб. 630 сомон маош мета, 630 сом. Э бача, 55 доллар ма дар сарам бизанам, ма чӣ кор кунам? Зану фарзанд дорам. Хуб, бародар, як бор гап занам. Ям нум та мемонди, беҳтарин мешид. Ана хай, биё. Асанаев. Мо пештар мегуфтем, ки нами ҳукумат нами насла гиена тиёр мекунаву ҳуй мекунад дар байни мардам, фаҳмидӣ? Насла гиена тиёр мекунаву, ба худо, ин мардак бояд кор куна и ва ӯ маош хати патинкаплиш намешавад. И бояд ки най бародар Баҳодура чӣ кор куна? Вақте пеш омад, нав бари гарданша чиё вампирово қати қапаи қаи хун бихӯра, бародар Муслим аю бари гариш қапа бихӯра, фаҳмидӣ? Як бор нигаҳ сиёсат. Бале, бародар. Ҳамин 2 сол қариб кор кардам, якним ду сол кор кардам. Раҳпули ма Москва рӯй мекардам, шикампули ма Москва рӯй мекардам. Охи ҳамаи чи ма ҳамин муҳоҷиро буд, акон буд. Ма чӣ кор кунам дар ӯ ватан? Саломат бошӣ, бародар, саломат, бародар. Кира кор кунам? Як масъалаи дигар, бале, ана аки оз ай ватан берун айҷа баъд сум кироӣ кунӣ, барои во дар корӣ, барои во хундани шумо дар кор нест, барои шумо пули, барои во суми шумо дар кор ай мактаби миёна то мактаби олӣ то. Бародари азиз, бифармо. Ана аки ма иҷа омадам, ма сум рӯй мекунам, через дасти ҳамон мегзарад. Ана о кайф мекунам. Дар кор барои 2 миллион, 3 миллион аҳолӣ, гап ма гӯш кун, 2 миллион, 3 миллион аҳолӣ барои як хеш тавора аиҷа пул рӯй мекунанд, фоизш мераса ку. Саломат бошед, бародар. Гирд як мавзӯи гавози иҷа пештар камтарак дар масъалаи чини фарзандо гап задем, дар масъалаи маршировкаи фарзандо гап задем. Шуморо ягон бор пешниҳоди маршировка карда буданд ё не? Астанаев, ҳамин Овозотон мада часпида мебинам. Микрофонотро, бачаҳо, маҳкам кунед. Ҳукумат шуморо ягон бор пешниҳод барои маршировка карда буд ё накарда буд? Барои маршировка, ака, безормон карда буданд, ки ман намерафтам, мардак. Хуб, чӣ мегуфтанд? Дар хобгоҳи ҳамин донишгоҳи аграрӣ будем, ака. Ҳамон шабу рӯз инаи шароитҳо набуд, ки ма съёмка кунаму партом. Дар хобгоҳ будем, дар хобгоҳ зиндагӣ карданам, ҳамин мебини шароита, ба номи Парвардигор, охи чӣ қадаре бигӯӣ, ҳамин инсон дар оҷа ҳайф мешавад. Бо мияд деканаш, замдеканаш, охи коменданташ, ҳамаш мия, касе маршировка намеравад, куру курпачаша бигира бирава. Асанаев, бигӣ, бигӣ дега. Мегӯян, ки и озода, мега, касе бирава, мерава, намерава, ина мебирава, ина мегӯян, касе нарава, намерава. Ай кадом озодӣ гап мезанед шумо? Ай кадом озодӣ? Хоб, бародар. Я одам бия бига озода. Бародар, ояндаи миллата чӣ мебинед дар ҳамин схемае, ки ҳукумат бурда истодааст? Ҳамин миллата ояндаша чӣ мебинӣ, бародар? Оянда, ака, инами 3 миллион аҳолӣ дар берунай ватан муҳоҷират дай. Оянда ҳами 8 миллион ҳастем, агар 15 миллион шем, 7 миллионш муҳоҷират меяд. Эмомалӣ Раҳмон агар то мурданша дар сари қудрат боша, барои чорта занак, чорта пенсионер, чорта студент, чорта талабаи мактаб, чорта инвалиде, ки дар ҳамун ятимхонао хованд, дар ҳамун дедоно, барои ҳамо президент, барои ман худ нест. Саломат бошед, бародар, хуш ба ҳолат. Боз бародар Қурбон Саидов ҳам бишнавем ку, бародар чӣ мега. Қурбон Саидов. Салому алайкум, салому алайкум, бародарон. Ва алайкум салом. Хуб, бародар, ман аз вилояти Хатлон, ноҳияи Ҷалолдини Балхӣ. Хуб, ҳамсоя қишлоқ ҳастем ба хисрбачаҳои Раҳмонов. Чапаев касе ки бидона, мо ҳамсоя қишлоқ ҳастем бо ҳамуно. Бовар бикунед, дар бораи ҳамин пахтачинида, ака, аз мо поёнтар Узун меган, як ҳамин хел деҳа мешава, як участкаи деҳа мешава. Колхози ба номи Сафар Ҷумаев меган, ҳамин колхоза хисрбачаи Раҳмонов хусусӣ кардагия, яъне шахсӣ кардагия. Ҳамун колхозда чанд мактабе ки ҳаст, талабаҳоро маҷбурӣ мебаранд, пахта мечинанд, пулат наметам, пул неста, бепул аз тарафи мактаб гӯё мебаранд, пахта мечинанд талабаҳо, дарс парс нест. Бегаи хона меоянд, гуруснаву ташна меоранд, дар хона мефуроранд шубо ҳамун. Хоб, ҳам маълимашон меоранд, провожатшон мекунанд. Хуб, маҷбурияй ҳамаи кор. Шахсан ҷияни ман духтурӣ мехонд, дар Тоҷикистон духтурӣ мехонад, ки намедонам, медучилище меган ва я мединститут меган, чӣ меган. Ҳамин ҷияни ман дар ҳамун митинге шумо гуфтед, дар Эрон, ҳам дар сафорати Эрон, дар ҳамун митинге ки карданд ҳамун донишҷӯё, дар ҳамун митинг ҳамин ҷияни ман иштирок дошт. Бовар бикунед, ака, ин митинг маҷбурӣ буд, бихоҳӣ нахоҳӣ мебаранд митинг. Унам як маълиме буд, ки маълими физкультура, дар сараш кепка бо дод мезана. Унам маълими физкультура, ба фикрам, агар хато накунам, маълими физкультура будааст ҳамун. Ин ҳамиро бурдан ҳамуҷа, ҳаму талотуб кардан. Баъд ман айҷа ба ҷиянам қатъи гап задам, гуфтам: «Бародар, чӣ кор мекунӣ ту охи? Мо туро дар Ютуб дидем, мерай бо митинг кун шида исуса чиш кардем». Ағои мега: «Чӣ кор кунам, маҷбурем, намерай, ай донишгоҳ ихроҷат мекунанд, дига илоҷ надорӣ», мега. Хуб, рафтем, мега, ҳамуҷа, хай, дарвозаҳоро задем, як реклама кардем, гаштем, омадем, ба ҳамун ҷун мо халос шид, мега. Ҳама чӣ маҷбурия, ба худо қасам. Ҳамун колхозе ки шахсиш кардагиай хисрбачаи Раҳмонов, Ҳоҷи Раҳматулло ном дорад. Касе ки ай Узунай, ман ай Правда мешам, касе ки ай Узунай, бидроя ҳамиҷа гапҳои маро тасдиқ бикунед, ки ҳамин кор дурӯға ё ростай, колхоза шахсӣ кардагӣ ҳаст ё нест. Ва касе ки Ҳоҷи Ислома хубтар мешиноса, Ҳоҷи Ислом гуфтани инсон Ислом девона, кличкас Ислом девона. Инами Ҳоҷи Ислом як золими дигар, ман намедонам чӣ хешиш мешавад барои президент, як золими дигар инами Ҳоҷи Исломае, ки ба худо қасам, корое ки ӯ мекунад, кофир, беимон, бетавфиқ, яҳудӣ нисбати мардуми худаш ҳамин корро намекунад. Бовар бикунед, ака. Хуб, касе гап дорад, гап занем, мо ҳамиҷаем. Як бор гап занам ку, чизе мегӯй, бародар? Ҳамин бародарама гапоша тасдиқ мекунам, фақат дар ноҳияш не, дар ноҳияи дига тасдиқш мекунам. Ҳамин корҳо маҷбуриян, ҳамин пахтачинӣ, ҳамин чизо дар ҷамоати Лолазори ноҳияи Данғара заминҳои пахтачинӣ, боғои акай президент, боғои президент, мардум маҷбур меравад, кор мекунад, пулшон наметаҳанд. Садҳо духтара дар оҷа нодухтар кардагианд, таҷовуз мекунанд. Бигӣ дега, Асланаев. Анака, бибин, бародар, барои чӣ мондам, ки мо насли қарсакзан ҳастем ё насли қаҳрамон? Дигар то кай мо фақат қарсак занем? Моро бобомо, бибин, таърих нигоҳ карда биё ку, фақат қаҳрамонои мо зиндон шидагӣ аст, кишта шидагӣ аст. Як инсон ай пушти ҳамин миллат хеста гап задагӣ, ӯ зиндон аст ё паронда, ё кишта шидагӣ аст, ё ки намедонам, дар бадар шидагӣ аст. Не ки ҳамин миллат то ҳамун золим рафтанаку дар пеши золим рақс кардагӣ аст. Баъд аз ӯ гирифта сардафтари адабиёт, қаҳрамони мо, наҷотдиҳандаи. Баъд аз ӯ дига чӣ кор мекунӣ ӯро қаҳрамон гуфтата? Чӣ кор мекунӣ дар зиндагиш? Мо чаро дар зиндагӣ як инсоне ки аз пушти мо мехезад, гап мезана, мо ӯро дар бараш намеестем, мо ӯро эътироф намекунем, мо ӯро дастгирӣ намекунем, дар қоматаш, дар ҷабҳаи ӯ ҷамъ намешем, не ки баъд аз мурдани ӯ ӯро ӯ золим мекуша, мо ямр дар пеши золим рақсем? Бовар ки мо рақс кардагӣ буд дохи дар пеши ҳамин рус, ҳамин фақат пахтачинӣ мебурдан. Асланаев. Инсонҳое ки дифоъ аз сарзамин кардан, ӯро босмачӣ нум кардагӣ ҳастанд. То имрӯза ӯро босмачӣ нум кардагӣ ҳастанд, ки ҳамон инсонҳо хеста аз ватан дифоъ кардагианд. Яъне ки ҷабҳаи муқовимате ки имрӯз мекунанд ку Аҳмади Масуд, анами хел ҷабҳаҳо ташкил шидан. Ӯро босмач нум кардан уруса наҷотдиҳандаи худаш. Ҳасанаев, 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 хоҳиш мекунам, бародар Шамсулло, кане ягон чӣ гуфтанӣ бошӣ, бифармо. Ба як навбат дата одам ҳастак, бародар. Ма як 10 дақиқа камерама мекишам, шумо суҳбат кардан бигирен, мардум так савол ҷавоб кардан бигирен. Худат, бобои дил, контрол ки ман 10 дақиқа баъд бо дохил мешавам. Ши, саломат бош, бира хафа кун. Бародар Шамсулло, сухан ба худат дода мешавад, бифармо, ки ягон чӣ гуфтанӣ ҳастӣ. Салом алайкум, Шамсулло Бесоибов. Бесоибов, айо, ба кадом гап дора, бародар, чӣ хел бесоиб худо дорӣ? Шамсуллои додари кира мегӯм, номаш чия? Зани Эмомалира додараш чӣ мешавад? Бародар, бародар Шамсулло, масъала чирам, масъалаи ҳамин маршировкаву пахтачинию ҳамиро кай ай байн меравам ва кадом роҳҳо ҳамиро ай байн бурдан мумкин аст? Ма рости гап, ма шумо дар як воқеаро нақл кунем, ки ай сари хеле гузаштагиай. Вақти кӯдак буданда мактаб миёна мехондем. Баъд мара чӣ рӯй канд, мара выставка рӯй канд. Ягон синфи нӯҳ будам ё ки 10 будам. Хеле ӯ вақто раиси шаҳр, раиси шаҳри Кӯлоб кӣ буд? Қуфлонбой буд, додари Қуфлонбой, додари наму хушуд хеле чия ку, анаму буд. Боз раиси хушундай ку худаш додари ҳам буд. Баъд ман рафтам, мара дар дастам як таблица додан, давление санҷак додан, хеле чизо, як гала чизом додан, ки чи мераи ҳамҷа, давление одаморо месанҷӣ, бояд таблицаи қад вазншона мегирӣ. Як микрофонша кадоми гирён монда, оз чӣ оместа. Баъд, короче, рафтам, хеле қад қади одаморо, қад килошон мебинам. Умуман ҳам таблица нигоҳ кард, дар таблица касалиё навистагия. Мисол, агар вазнат зиёд боша, уҷа ҳаму килода, мисол, навистагия, ҳам рақамода, ки нехе касало. И кор да пахтачиния, дар ҷой, дар армия? Не, и кор да выставка. Оле то ахирша гӯш кунед, ман чӣ мекунам. Баъдам хеле одаморо хай меорам, хеле хай мефаҳмонам. Баъд кӣ омад уҷа? Ки раиси шаҳрае ку, додари Қифлонбой омад, қатъи наму як гала гирриш да одамош, наму чиёш, хай зердастоша чия, наму одамои калона, хай мардакоя миёнсоли калонам, хеле як гала омадан. Хай додари Қифлонбой омадак. Баъд мара чи, хай навбати ӯ расид, шикем. Баъд қади ӯра, килои ӯра хай ҳам дидему, давление павление. Баъд ман касалоша гуфтам, ки хай шумо хеле касалош эшиданш мумкин, агар худтона хароб накунену. Ман хеле фаҳмондум. Баъди рафтани ҳамо ку тегмома кандан, хеле на марракои калони гирриш, на хеле кашталома ису мекашанд, усу мекашанд. Ма ягане чуки ягон гапи безебш нагуфтам. Ту бояд мегуфтӣ, ки ҳама сада, ҳама сурай, ту бояд туро намегуфтӣ касалӣ. Инам хеле ку намо одамои калон охи, на инами лақлеса чоплусира би охи, хай нобуташ бирафта. Ҳами гудаки бечора чӣ гуноҳ дора? Хай гуфтай, гуфтай, тамом, талабаи мактаба. Анами агар хчами чӣ нагуфт, чӣ гуфт, ки хай рост мегӯ, ман бояд камтар хароб шам. Бирафтам хеле. Баъди ӯ наму кунлесакош ку ам хеле гуфтам ку хе тагмома кандам, пушаймон шудам ам рафтагӣ. Бародар, бародар Шамсулло, ҳами ин ҳами ҷавоно мераванд, ай мактаб пахта мечинанд, маршировка мекунанд. Ҳами ягон фоида ба мардум мерасонад? Ба ман мардуми бечора ягон фоида дорад? Не, охи чӣ хел бугум, ҷавоно кай вақте ки пахта бираванд бичинанд, ки ҳама ба кор таъмин боша, ӯ дар давраи Иттиҳоди Шӯравӣ ҳама Тамоман фоида надорад, бугу, тамом ку то акш фоида надорад. Ва чӣ хел ҳамин мардум ай ҳамин раҳ чӣ хел халос шаванд, ай ҳамин вабо чӣ хел халос шаванд? Бояд чӣ кор кунанд, ки ҳамин фарзандошон на маршировка баранд, ба ғайр аз илм омӯхтан, на маршировка баранд, на сангчинӣ баранд, на пахтачинӣ баранд? Чӣ кор кунанд ҳамин мардум бояд? Ҳамин вабо чӣ хел бояд халос шаванд? Ай вабо мо мардуми намо чоплуси кунлесем, ҳамамон ҳами қисми зиёдмон ҳами бояд чоплусӣ нест шава. Бародар Беха, марҳамат. Ака, ман охир сухан як-ду даҳан гап бигум, мебуром. Биё, тез. Раҳмонов, э бародарон, гӯш не, Раҳмонови ҳаромӣ, и Раҳмонови ҳаромӣ мефураша, ки ҳами вабо қати одаморо ҳам букша бара, зан ша бугум охи. Не ҳақорат накун. Не, ба ҳамин вабо, ба ҳамин вабо пахтачинӣ дар куҷо мондагӣ? Ман намебинам ҳамин Тоҷикистон да. Не, пахтачинӣ пахтачинӣ мондагӣ нест, замин мондагӣ нест, ҳама замина фурӯхта. Ман намедонам дар ҷои шумо чӣ хел ҳаст, нест. Замин дар куҷоем, бародар? Дар куҷо зиндагӣ мекунем? Ман лично замин замини замини холӣ мондагӣ нест дига дар Тоҷикистон, шумо мебинед. Ман фаҳмидам, бародар, гӯш кун, ина як ахбор, ина як ахбор омад, ки як духтарчара вақти дар мактаб будааст, дар мактаб, аз мактаб пахтачиниш бурданд, падару модараш мактабаш равон карданд, аз ҷо пахтачиниш бурданд, дар ҷо зери чархи трактор мондааст, вафот кардааст. Ба ҳамин хотир мегӯем, ки то кай ё давом мекунанд ва раҳи наҷоти мардум, раҳи наҷоти ҳамин миллат ай пахтачинӣ, ай маршировка, ай сангчинӣ, ай ниҳолшунонӣ, ки ай ҳисоби мактаб мебаранд, истифодаашон мебаранд, ҳамин мардум чӣ кор кунанд, ки ин кор халос шаванд? Валлоҳ қасам. Хоб, бародар Баҳодур, бифармо, чӣ гуфтани, чӣ кор кунем, аями вабо халос шем? Валлоҳ қасам, ман ин видеоро надидам, дар куҷо амира бугу, ман тамошо кунам. Дар Радио Озодӣ, дар Радио Озодӣ будро, бихон. Дар кадом? Не, ман тараф ман тарафи шумо дум, тарафи шумо дума, ман тарафи шумо дум. Ман Эмомалӣ Раҳмона ку аз соли 2001 нафрат дорум, аз соли 2001 нафрат дорум Эмомалӣ да. Шит, бародар, саломат бошӣ, брат, дандута канда ой даната туф ки, бародар Баҳодур. Ҳамон чиза, ҳамон чиза бугу. Интернети заиф. Як гапи дига, акае ки, акай Айбалӣ, як гапи дигае, ки иҷада як ҷурта, як ҷурта коронаи Раҳмонов ай ҳамин чи барои пахтачинӣ, барои маршировка, барои чи духтарои пеши пеша бояд ҷудо кунанд. Наи даюсо уже коршон набуд, ка наи коро рафтеса, ака. Агар то мегӯм ку ҳамин чӣ кори Раҳмонов кард, бояд амуро ҳамин духтар наваса ва васаш бояд қабул кунад худаш. Агар наган, ки о халқ хест, духтари Раҳмонова таҷовуз кард, духтари Раҳмонов бегуноҳ буд, бага ки бески атайта ҳамин корора кард, наву Исмоил наркоман ин корро кард, Рустами наркоман ин корро кард, ана ин кор дар сари шумо омад, ана ин корро бояд иншоалло дар сари калағавси Раҳмонов ответ бидем. Ягон варианте вариант боша, ки ҳукумат, вазири масъалаҳоро мисол аз байн бара, ба кадом роҳ бояд чӣ кунем, масъала аз байн рафта, аз байн биравад? Ва ин масъала, ака, бояд ҳама падар модарои ҳамин гулакҳо бояд ҳамашон бихеза, бига, ки намераванд фарзандои мо маршировка ва пахтачинӣ намераванд. На, ин кор бояд як халқ мустаҳкам хуча миёнша бибанда, бига, ки калағавси Раҳмонов бигин, ай 70 домота дорин, пахтаи ай пахта мечинанд, кадуи ғадор метаншон, чӣ фоида ай каду? Саломат бошед, Баҳодурҷон. Акай Баҳодурҷон, ҳами трактор ай рӯи чанд мерава, ака? Рӯи 30. Ай рӯи 30 мерава? Не, ма ҳами на самом деле ай рӯи чӣ мерава, чанд мерава, ака? Ҳами 30 40 ацила. 30 40-аш бигирем, майлаш. Ба худо қасам, и дурӯғай. Нахо, ака, ай рӯи 30 ё задний брава, ё ай рӯи пеш брава. Бародар такси, бародар такси, иҷа иҷа он масъала нест, ки ӯ хедаш мард. Иҷа гап дар иҷа, мавзӯъ дар иҷае, ки ай мактабро ҷӯш бурдӣ. Не, ана бесте, ба чаро, ака, чаро иҷа ума духтар мактаб рафта ё донишгоҳ рафта ё чӣ рафта, чаро директор ё мақсад управляющий ё маълим ҷавобгӯ нестай, директор ҷавобгӯ нестаю? Не, не, иҷа иҷа тамоман, иҷа тамоман дигар кида, бародар азиз. Иҷа бояд ки вазири маориф курси ай коро боша, бародар. Мошоалло, мошоалло. И проблема ай боло мешава. Уҷа ҳози агар як гап кунам, мега, ки приказ ай боло ҳай, мефаҳмӣ? Ӯ мега, приказ ай боло ҳай. Ҳози кун, ай бародар, мурдем, аждата ку, бародар, ку ягон чи гуфтани ҳасти дар масъала? Э ака, ма ба номи Худо мегӯм, на ӯ чӣ хеле ки на он духтарое ки пешина мурда буданд ку, ай аз центри Душанбе дизда буданд, шуморо мумкин фуромӯш кардагӣ бошед. Ман ҳаргиз як ай Тоҷикистон ё мақсад як шаҳрванди Душанбе гум шава, ман ӯро фуромӯш намекунам. Бародар, такси такси, гӯш кун. Ана ами раҳ чӣ хел бояд мардум халос шаванд? Ами вабо чӣ хел халос шаванд? Ба валлои қасам, ман мегӯм ки ман гуфтанӣ ҳастам, ки агар ами номши ами ҳукумат ки ёзи ами раиси ҷумҳур дора, агар ай толибота бадтар набоша, агар валлои билои таоло қасам, до конца ҳам хеле рафтан мегирад. И хит кардани толибо ба автомат мебуранд, як як лав як чин мекунанд, мақсад як лав як хел нобуд мекунанд. И Раҳмонов айку нахе якта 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 дар назари одамо наметоака. Бале, хоб, бародар, мурдем аждата овозта биброш. Шумо гап назада буде, сухан кунед бо, иншоалло Асанаев мумкин ягон мавзӯи нав мемонад дар ин масъала. Ку чӣ гуфтани, мурдем аждата? Бародарое ки суҳбат накардан, ино суҳбат кунанд, баъд иншоалло бо ира бибрураш. Мурдем аждатара бибрур, Асанаев. Гап намезанам ба фикри. Худо нигаҳбонтон боша, панотон ба Худо. Худо, Худо. Бале, акай Баҳодурҷон, дар амони Худо, Худо нигаҳбон. Дар амони Худо боше, бародар азиз. Ҳамеша дар тамос буд. Хуб, куй пеш, бародар. Ки гап мезана? Хама гап занам ба бубро. Охир сухан ка, бубро, бародар. Дата одам ҳаст, Асанаев? Ман фикр мекунам, ки моро нодуруст тарбия мекунанд. Мисол, ай кӯдакимон моро калонтарра гӯш ки ё ки умуман ки вазифадора наме чи айнам хеле гуфта, моро хеле калон мекунанд. Барои ҳамин қад майнаи сари модаам хеле ки, мисол, як одами вазифадор як гап гуфт, хиёл мекунем, ки тамом, бояд ам хеле биша, ё ки ӯ худо, ё ки як одами калон пиран калонтар, ки худшон ғозан, пацана фиреб мекунад. Мисол, ҳар дурӯғш мега, пацан калонтара гуфта гӯш мекунад. Моро бояд ҳамхел хел тарбия накунанд, моро бифаҳмонанд ай кӯдакӣ, ки фикр ка, ки чӣ дуруста, чӣ нодуруста, ҳамонро бикӯ. Моро ба худо инам хеле тарбия кар, инам хеле мо баром ха чоплус, инам хеле раққосаву чизем. Дигар миллатҳо ина Европада хеле неста, ина дигар хеле тарбия намешаванд ӯ инам хайр. Хуб, саломат бошед, бародар азиз. Бародар Куйбеш, бародар Муслим, охир сухан дорӣ? Марҳамат кард. Акай Одил, акай бародарам, як охир сухан мекунам, мебурам, баъд дар Ютуб шуморо пайгирӣ мекунем. Чӣ гуфтанием? Аввал ҳамон дар ҳаққи ҳамон хоҳараке, ки дар чӣ куштанд, ӯ дар таги трактор намонда, ӯро куштанд. Як духтари хушрӯя қадрасай дидум вай ман, ки ӯро куштанд. Дига ягон ма ҳамон гуноҳа дар сари ҳамоно мезанам. Ӯро куштанд, ӯ дар таги трактор намонда, дар ҳичи нашуд. Ба фикри шумо, ки ягон кори дига шидагия куштанаша? О, ба фикри ман, ҳамон кор шудагия, ӯро куштагиан. Ӯ дар таги трактор монду, мурд. Ҳамин қатӣ болои ҳамон чира хок пӯшиданд, тамом. Аҷабе, аҷабе, саломат. Дар ҳамон барномае, ки бародар Акмалҷон мондем, торе ҳамон чи ки ҳама вақт ҳамон ручной изделия ҳама вақт қимата, ҳама вақт ба сифата ручной изделия. Трактора ҳамон ручной изделия ба қуввата. Бародар Муслим, барои ручной изделия аввал адолат барпо кунанд дар кор. Ҳозир ручной изделияро мекунӣ, дар кисаи Эмомалӣ Раҳмонов васош брава, на берош брава, ӯ бемор дар кор нест. Так что аввал адолата, баъд масъалаша иншоалло, ки хуб мешава ҳамаш. Бале. Барномаҳои худ мухат бифармо, бародар. Баъд чӣ гуфтен, ҳамн таърихе ки гуфтен, мо насли қарсакзанем ё ки насли қаҳрамонем. Ман фикр дорам, ки бале, мо насли қаҳрамон будем. Хеле ки гуфтам, дар вақти ҳамон чӣ омад, мо насли қарсакзан шудем. Ман дар Дар ҳозир мебинам, мо айнан ҳамун насли қарсакзанем, мо дигар ҳичи нестем, ки фақат қарсанг мезанем. Як одами нокас, як одаме ки вообще по жизни никто, як ман намедонам, як министра, як раиси як спорти як давлате ки мебиёяд, духтарои мо мебироянд, дар пеши ӯ ба зону мезананд, рақс мекунанд. Ин ҳамуро гувоҳӣ медиҳад, ки мо насли қарсакзанем, мо насли раққоса шудем. Як чизе ки беҳтарин чизе ки аймоҳай бугу мекашанд, мегиранд, барои истифодаш мебаранд. Саломат бошед, Худованд нигаҳбон бошад. Ҳаматона Худо нигаҳдор бошад. Худо нигаҳбон. Аллоҳ дар ҳаққи мо дуо гӯем, мо дуо. Иншоалло, шумо ҳам дар ҳаққи мо дуо бигӯед. Бародар, беха, бифармо, бародар. Салому алайкум, навбати ма яко моне гап зане мумкина? Бифармо, Абдулло. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату, я бор дига. Ва алайкум салом. Ака Астана, худ дар як савол дорам, он мобайнгиро гирифти Астана. Я минут, бародаро. Ҳам мобайнги сурати кадоме буд? Я сурати асп мондагӣ дар ҷои ҳаму кӣ буд? Ӯ сурати асп мондагӣ, сурати асп дар ҳайкали асп бобои Восе ҳаст. Ура ҳайкали не, пеши айва, пеши айва, пеши айва. Раҳмон буд. Барои мо вақте мактаб хондем, суратҳои ваё набуд, ай Садриддин Айнӣ, Бобоҷон Ғафур, Мирзо Турсунзода буд. Чорумгиша ёдам нест. Ман ҳам як хоҳиш дорам, ман ҳам як хоҳиш дорам, ки шошка димондева. Якним минут хаб ки, илтимос. Ман ҳам як хоҳиш дорам, ки ҳам сурати ту да фарқш ёхм, ки рамонда намонда. Э бахдо, ту чӣ хеле одам. Як дақиқа бес, фармо. Микрофоношо маҳкам кастан. Ҳамин сурати Садриддин Айнирам қати Мирзо Турсундоза ҳардуш амалиш мекарди, зур меши. Якшда Иброҳимбек Илақая мемонди, якшда Фузайл Махсума, ана конкретный кор мекард. Эмомалиро дар ҷо мемондем? Э дафш ки вай ҳам нештай кози. Чӣ хел нест? Боз қаҳрамону дар болои қаҳрамоно, дар болои ҳамаш. Не, ози дар сурати ҳамиҷа гуфтагӣ мегӯм. Дар най мавзӯи маршировка, дар мавзӯи пахтачинӣ чӣ гуфтанӣ нести ту беш? Хичона мефора кунҷумонӣ, бародарҷон. Оху духтар мактаб, духтар мардак чикор кун бизин бо духтар мардак мактаб рафтааст. Айби хичона. Айби ҳам духтар мардак ки мактаб рафтааст? Айби хонадо, айби ҳамамона. Оху хонавода якҷо медонанд, ки ира пахтачиниш бурдан? Чӣ намедонам, пахтачини ай сар то бегара ва намепурсанд, ки куҷо рафтӣ. Ӯ то бегар мехонад. Ё ки мегӯй медонам. Морам пахтачинӣ мебурдан, о. Хоб, салом. Майлаш, паноҳи Алло, Алло нигаҳбонтон боша. Худованд нигаҳбон бошад. Хуб, бародар Баха, навбати Баха ба фикрам. Бале. Беха. Бифармо, Баха, беха. Ассалому алайкум. Ва алайкум. Акай Асанов, та нигоҳ мекунам ҳамин эфирот чӣ кунам, ҳамон эфир якум бор донистам. Хуш омадӣ. Чӣ гуфтан? Эмомалӣ Раҳмон як хушбахт боша, ака. Раҳмон як паданалати оқи падари лати бех фарҳанги тамоми чиза дар сари вай бигӣ, вай дар ку камӣ мекунад. Тамоми чиза бигӣ, гуфти акай Муҳаммад Иқбол, леки ай соли 2001 солай, таваллуди ман 81 ай соли 2001 солай ку ман ҳама одама ку ненавижд мекунам, то ҳозир ман ҳамин нигоҳ мекунам, паданалат рӯи мусулмонӣ надорад, чашми мусулмонӣ надорад. Даже чанд се бор ман ҳамроҳ пеш дидагиём, хел 3 метр пеш дидагиём, хел рӯша нигоҳ мекунӣ ку, ай рӯш ку ай хел рӯи ҳамин рӯи бенурие дорад, ки паданалатам хел паданалат кофире ҳаст, ки ҳамура ку ман ненавижд мекунам. Ман дар Россияюм 12 сол шуда, ай Россия нарафтам. Паданалата ку як кор кардан дар кор, ай сари вазифаи дин нахӯй кардан дар кор. Бародар бехар. Паданава дар таво кофирай, дар таво беимонай, дар таво ҳамин хеле шидагие ки е модар сабуго модар. Э завади шидагие ба номи Худо қасам. Э ака ба номи Худо шумо оли ба ӯ дараҷа оли нарасидем. Ҳамин ютуба бидурен тамошо кунен акаҷон. Ба дараҷаи 16 сола 15 сола духтари тоҷик тоҷи рус мардум аз 16 17 сола вайрон мешава. Оз ма нами шумо бовар намекунед, ма дар интернет 24 соатам 16 сола 15 сола духтари рус вайрон мешава. Ози тоҷикам ҳам хишдага. Ҳами тиктока тамошо кунӣ ё интернетора ё ки туёра ози ози мало ҳама байн рафтагай. Бародар такси. Хоҳиш мекунам дар ҳақиқати мавзӯъ биёи шумо гап зада иҷозат диҳем иҷа бародаро Кулоба иҷа ана Пахтачина иҷа бародар Абдуллоҳ кудам мавзӯъ гап занам, баъд иншоалло ку бо мавзӯъро дига мекунем. Як дақиқа бобои Одил, як дақиқа бародар такси охир сухан дорен шумо? Барои поён одам пур шид, қабул кунем дигарорам ки агар иҷозат диҳед бародаро бидуранд сабаб. Охир сухан дорам ки ҳамин номиша ҳамин фасод аз Ҷумҳурии Тоҷикистон гум шава. Мақсад ҳамин чӣ хеле мо мардуми тоҷик мо шоир дорем ё мақсад номиша мо давраи пеш мо ба як номи шоиро ё мақсад бузурго шинохта мешудем. Накна ки ози мо на 2021 барои як офиз мақсад як духтараи фоҳиша мо шинохта шавем. Ҳам гуфтанӣ ҳастем ки ҳами надалиши зиндагимон ҳамиёра дафт кунем. Иншоалло ҳами раиси ҷумҳур ҳами ки ҳаста Калағавса ҳами номш чи ҳами даже номшам ҳами ҳаётам бироварда худозадаи фасоди Ҷумҳурии Тоҷикистона ҳамин лаънатиро дафт кунем. Ҳамин Тоҷикистон иншоалло зиндагимон. Хоб саломат бошӣ бародар такси, Худованд нигаҳбон бошад. Ака ма як гавя сухан кунам. Ака Асана вақта уважат мекунам, ҳамин пеш худ домадам ишкашна. Е ба навбат Асана. Е гӯш кун, ҳамун Калағавса дар кала ақорат накун. Не майли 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 майли. Модаро дида истодан, дигар инсоно дида истодан, эмоцията биқаб, гапта беақорат бугӯ бародар. Майли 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 майли. Бародар беха гӯш кун, гӯш кун вақте гап мезанӣ гӯш кун чӣ мегӯӣ баъд гап зан. Нигоҳ кун, нигоҳ кун, нигоҳ кун, шумо нигоҳ кунед, шумо нигоҳ кунед охе айда азора намехоҳам, ҳамун ҳамун гуфти ҳамин акай Муҳаммади сараш ранги мори кобра намехоҳ, ранги маймун ай. Ҳамун одамо мо намехоҳем. Ҳамун ҳамаро таҷаввуз кардаста, ҳамаро чӣ кардаста, тамоми ҷо мери. Ина биёен, ина биё. Агар ки ҳамин намедонен, ҳамин ҳеҷ кас намедонен, биё ман мебарам тун, порахири одаморо ман нишонтон метум. Налоги ваҳдат. Ман шуморо мебарам налоги ваҳдат. Мерем не за что 1000 сомон, 2000 сомон аз шумо пурра мегирад. Ман шуморо чӣ ман чӣ хидмат ман хидмат спокойт карда наметавонам. Агар дигар одам лох боша, ман лох нестам. Ман лох нестам. Лохира ба кала, мурдара ба кала мегирам, лохира ба кала намегирам. Инами налоги мери, инам харид мекунад. Иҷаш мери барои як справкае ки тура бояд бепул битиям, тура 50 сомон, 100 сомон мепурсанд. Мактабуш мери ура зиёд. Мисоли гап любой ҷои ҷоиш мери, любой кора мекунанд. И ай киҷо вобаста, ай Эмомалӣ калаш ранги мори кобраи ҳайвон дар калаш бугом охи. Керм дар калаш. Ака ман як сухан кунам, ака, акаи Астанаев. Ин бародар эмоция нашидаги аст. Бародар эмоция. Азоб бояд ба ном Ромша бо қабулот мекунам. Мо поён да бес. Акаи Айбалид ҳамин саволтонро да ман тее. Бифармо, бародар Абдулло. Бифармо, бародар Абдулло. Саволи акаи Айбалида ҷавоб додани. О, чикор кардам дар кор? Ами вабо халос шидан дар кор. Ай пахтачини. Ҳами бепадара кунҷи тюрма кардан дар кор, ба ҳама чӣ халос мешем. Мегем, ҳами тоғута гум кунем, тамом доҳира. Ҳавае ки гум шуд, ака, ҳама чӣ халос мешем, озод мешем. А пахтачинишам, а бепулишам, а ҳами муҳоҷиратишам, а ҳама чӣ халос мешем. Ҳами бепадар рава. Иншоалло, иншоалло мерава. Иншоалло. Ҳами мардум ки мо боварӣ комил дорем, ки рӯзои ба шумор мондагиай. Иншоалло. Ягон чига гуфтани ҳастӣ, бародари азиз? Истеъфои Эмомалӣ Раҳмон гуфтаним, тамом. Саломат бошӣ, Худованд нигаҳбон. Иншоалло ки гум мешава. Ҳам дуо ки дар намозот ҳам дуо кун, иншоалло. Бародар Пахтачин. Салому алайкум, бародарони Борис. Ва алайкум салом ва раҳмат. Бар падари очаи Эмомалӣ лаънат, бар падари очаи Эмомалӣ лаънат, бар падари очаи Эмомалӣ лаънат. Фаҳмидӣ? Бар падари очаи Эмомалӣ лаънат. Э, шумо медонед, ки ма ай 2001 ае, ма ай 2001 ай ку ненавижд мекунем Эмомалиро. Шумо чӣ хел мардакен? Ма ба Худо қасам, шуморо нигоҳ мекунам ку, ма ба Худо ҳайрон мешавам. Ай 2001 ку ма Эмомалиро ку ненавижд мекунам. Ай 2001 ку ман 6 сола будум. Шумо ман нигоҳ мекунам ку, ма айрон автохует мекунам. Э, биёи, не, гӯш кун, э, мара гӯш кун, ина биёи, ман не, э, гӯш кун, ду нафар биёем, ду нафар бихезем, бигӯем, ки ма шумо ина хезем, ба Худо қасам, шантон мера, не, дар рӯи очаи Эмомалӣ бегом. Э, ман гуфт, ай ҷонум сер кадагиме, ба Худо ку худ мози ами чорум этаж мепартом, дар даҳани очаи Эмомалӣ бугом ку, ҳамин хелеш. Буги ки ҳастан, бечора, ба Худо, аҷаб зуру шумо ҳастан, мира. Худо нигаҳ дора, Парвардигор, ин мусибата би, ҳастан мусибата, ба Худо, ин ханда нест. Як чиз аст, ки яки ҳақорат намекунам, мега, ваъда мета, ишора кардеста, ки дига ҳақорат намекунам, қабулш мекунам, ҳақорат мекунем. Як дақиқа, бародар, ту як дақиқа, тра ҳеч ка намебинам, ма дидаистам, тра ҳеч ка намешнавад, ту мара мешнавӣ. Гӯш ку, бародари азизам, як бор ором ша, як бор ором ша, як бор ором ша, ба бо қабулут мекунам. Бифармо, бародар Пахтачин. Салом алайкум, бародар Пахтачин, бифармо. Бародарои дигар зурмадагӣ, салом алайкум. Бифармо, бародар Пахтачин. Ман дар бораи ҳам пахтачини талабо гап задане будум. Бифармо, бифармо. Мо ҳам ҳамин мактаба ина тамом кардаги, мо на 12 сол шуд, баъди ин мактаб тамом кардан 12 сол шуд, дар ғарибием. Гап зайсад мекунад эфира. Амр успокоить кунад дар Астанаев. Бахшиш, бародар Пахтачин, хича напартова, ба Худо, як ҷои паднаат, ба киши овардаги мардума. О, шакли камӣ мекунад, да ӯ айру купрук мупрук мепаранд, чо фарақ мекашанд. Бехайр, эҳтиёт бош, тари накун, тари кор накун. Ин ҳами астатия Раҳмон, ҳами ба киши овардан мардума, ба Худо. Акасона бар падари очаи Раҳмонов лаънат, э, очаи Раҳмонов бугом охи, очаи Раҳмонов бугом охи, заебать. Ту бовар мекунӣ, ки ма, блядь, ними умрум зиёдтун ту гу дар Россия гузаштага? Охи, гӯш кун, ними умрум зиёд дар Россия гузашта, она шагон ку, охи, гудакун ку, гудак ма нишонтун ку, қадш ченима шудага, дар даҳани очаи Раҳмонов бугом. Манам ку Асланаев, аз барои Худо ку, ин мардак ҳис карда, мефаҳми, ин мардак дарк карда, ки беҳтарин чиз ку. Беҳтарин чиз намекунам, мега, ваъда додест, ишора мекунам, ҳақорат намекунам, медрорам, ҳақорат мекунам. Асланаев, мегӯм, ки гӯш кунем, аламша гӯш кунем, фақат беҳақорат, беҳақорат гӯш кунем, мегӯм. Асланаев, э, акай, акай, акай Асанаев. Акай Асанаев, акай Асанаев, нав прораби ма мара занг зад, мара ку бародарои ма, акои роднои ма мара занг прораб медонанд, ки мара ку қабида наметонанд ягон таш, медонанд. Прораби мара занг задем, прораби ма мара занг заде, ма телефон нав куштим дар рӯи шумо. Охи дар даҳани отаву очаи Раҳмонов бугом, ма ҳозир гудак. Ҳақорат накун, бародар. Ина бо ваъда. Бародар, мо дилша холӣ кунаку дигар. Успокоить, ба фикрам ки бояд успокоить шуд. Ба худо мега худам мепарст. Астана канал та маҳкам мекунам. Намекунам, намекунам. Таги рех дига мо. Не, душмон мекунан, канала маҳкам мекунан охи. Бародар, бародар, дашмон дашном нака охи. Ором гап за, майли ина бугу, паданалаташ бугу, Эмомалира, оқи падараш бугу, хеле культурно дашном ку, хеле сахти бад нака. Ё гап зесиз, ба филм тра намешнавад. Тамоми ҷора охи оқи охи оқи падара ҳамаи гуноҳоша медонам. Охи ма ай сари ваъдат мешавам, охи як охи ҳами ваъдата мегардум, як налоги ваъдати паданалат ма худам як сағир, ма сағираи муллорам нестум, ма сағираи хали дини исломдам нестум. Асана валдисо я икс ки, валдисо я иксиш ки, валдисо я иксиш ки, хомӯши дорун я бор. Гӯш. Хомӯш. Не, не, накид гума. Я бор бес бес бугу, не бес бес бугу, я саволиш ки, я саволиш ки. Ами гапа мегум, ба вай ки. Гӯш ку. Биё, саволам те, саволам те. Саволам те. Бародар азиз, барои чӣ ки барои чӣ ки ва Эмомалӣ нафрат пайдо кардӣ? Аввалин нафрат чи? Кадом нафрат дорӣ ба Эмомалӣ Раҳмон? Ҳақорат нака, ҳақорат накунӣ. Ай чӣ нафрат дорӣ? Чӣ кор кардааст нафрат дорӣ ба ӯ? Валлоҳ бил, валлоҳ бил, ма рождённый, рождённый, вақте ки рождённый буромада будум, ай соли 2001 силф як рафтагиюм, рождённый ами Эмомалиро, валлоҳ биллоҳ қасам, рождённый меган ку, ами меҷоянд, ами хе бад мебинӣ, ҳамон намуд ҳамон Эмомалиро ма бад дидагиюм. Дурӯғгӯ Эмону Шайкофер намуд ҳами хешидагиа, фаҳмидӣ? Нем хали буд. Ҳичи просто баъди ӯро савол те, ака. Баъд бо ҳози барои чӣ баъдаш мебинӣ? Қайну 91. Ба номи Парвардигор, ба номи ҳози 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 чихе бадш набинум, бар падари оташ нала, чихе бадш набинум, паданалата ҳамаи гуноҳ дар сари ҳамвай. Охи э ма ами хотир, агар кадоми президент шава, ман мегуминам, хе гӯш кунен, Асанаю, акай Муҳаммад Иқбол, гурӯҳи 24, ҳамат гӯш кунен. Шумо, ман мехоҳам, ки шумо кадомет мешен, намешен, президент мешен, не ки ма пасаяни ку мештад мекунам, дар қафи ма Эмомалира ё як невераша, ё як ҷиянша дар қафи ма натен. Агар ма вая сӯзан қатӣ, агар миллионта сӯзан дар кунуш назанам, баъд дар кунуш назанам ку, ба номи Аллоҳ ку, шуморо ку хиртаҷафатона мерурум. Шумо мебинед, шумо мебинед, ки ма ихе азоби Россия кашидагиам ку, шумо мебинед ма. Ама лично Эмомалиро бугом. Лично Эмомалиро як рӯз дар ихтиёрат метиҳем, ҳақорат наку фақат. Ҳамун рӯз баъд чӣ кореш мекунӣ? Ҳози ҳақорат нака. Охе, акай, охе, шумо мефаҳмед, ки чӣ намуд азоб додагия? Шумо мефаҳмед? Шумо мефаҳмед, дар чӣ намуд азоб омад? Шумо мефаҳмед ҳамин чиза? Ҳозир бугум ку, ҳеҷ кас бовар намекунед, ҳеҷ кас бовар намекунед. Не ки ҳеҷ чиза гуфтан ку, яри мардаки нест, ҳозир ман гуфтан наметонам, ман гуфтан наметонам. Шумо мефаҳмед, ки чӣ намуд вай азоб додагия мардуми тоҷика? Сабр кун, иншоалло ҳама хуб мешавад. Маро дина, бародар, маро дина ку. Шумо ман намедонед, шумо ма чӣ дар дилам чӣ дорам. Дина, дина ку, отаи мара ку як моҳ пеш мурдаша бурдан, дина чили отаи ма буд мурдаи. Ман шаҳрам 70 километр унҷа дурум, даже рафта натонистум. Шумо медонед, 100 рӯз надоштум, ки ман бирам маъракаи оташро кунам. Ман чанд накунам, ман чӣ накунам? Ина хеле коро дина бозор будем, душанбе. Ман чӣ хел чӣ нагум, ман чӣ хел дам назанам? Ина хеле коро. Бародар, ин рӯзо дар сари аксарияти мардуми тоҷик омадагиам. Бародар, ғамгин набош, ғамгин набош. Ин рӯзо ҳама хуб мешава, иншоалло. Бародар, тоқат, иншоалло, ҳама хуб мешава, иншоалло. Дуо кун, иншоалло, сабур, астағфирулло кун, иншоалло, ҳама хуб мешава. Дин дин дина ку чӣ лотаи ман буд. Ман натонистам, ман чӣ хел накунам, ман чӣ хел хидмат бикунам? Ака, мара бифаҳм. Мефаҳмам, бародар. Сабур бош, сабур бош. Мара накун. Рӯзи 14-ум як рӯз отаи ман ҷои ҳаст, ҳеҷа мурда буд. Худованд раҳмату мағфират кунад, бародар. Бия, Эмомалӣ, бия, бародар, чашм кун. Бародар, бародар, дуо ки дар ҳаққаш, иншоалло. Чӣ нагум, чӣ чиш нагум? Охе, 100 сум наёфтум ман, вақте 100 сум наёфтам, марг ма ора бача беким. Чӣ нагум, охе? Ин рӯзо як дар сари шумо тоқа нестам, бародар, аксари мардум ҳами хеланд. Бале, бародари азиз, бародари азиз, аслан ҳамдард ҳастем барои худат. Гӯем ки 20 рӯз пешам ҳамин ҳолат дар оилаи мо шид. Бародари ма, бигӯем ки 45 сола, аз олам гузашт. Гӯем ки ҳамин ҳолат ки худат доштӣ, аммо худат пул надоштӣ бирай, не ки ман ҳамаро доштам. Мутаассифона, бигӯем ки нахостам ки модари ма бо дуюм фарзандчам гум кунам. Бароям, бародар, мефаҳмем, хита ҳамдардат ҳастем. Иншолло, ягон кӯмак, ягон чи лозим шава, дастгирит мекунем, бародар, зиқ наша. Худованд падара ҷоша ҷаннат куна, иншолло. Ина бибинем, дӯстои азиз, ҳамватано, бибинем ки ин ҳамин ҳолате ҳаст, ки фарзанд дар мурдаи падар иштирок карда наметавонад, бародар дар мурдаи бародар, апа, хоҳар, модар, падар иштирок карда наметавонад, падар дар мурдаи фарзанд ширкат карда наметавонад. Охирон рӯзи, яъне як дидори хунуке ки беҷон ҳаст, ба намо охирон дидорбинӣ карда, яъне ки як алвидо гуфта наметавонад дар пешаш рафта. Ки бовар кунед, ин чиз хеле сахт аст. Ман ин бародарро дарк мекунам, ин чиз воқеан ҳам сахт аст. Мегӯй, дар пешам боша ку, инами ҳамун шанс, агар ҳамин ҳолат дар дастат биёяд, ба фикрам ки ягон ташаккур чихт намемонӣ дар рӯи замин. Ҳамашакунам хеле дастот қати ручной разбирать мекунӣ, желудка ша ҷидо, гуфти ҳамун гапо, рудаша ҷидо мекунӣ, чӣ хеле ки мошина запчасть мекунӣ ку, хел запчасть ш мекунӣ, амо ҳамун хел ҳолат да меоӣ, мерасӣ. Не ки ҳамо, бародар, астағфирулло бугӯ, иншолло, ана хита ба даст бигир. Мебинӣ, хела дарди сахт аст, ки мисол охирон рӯз, бигем, ҳадди ақал дар маъракаи падара дуо карда сари дастархон шита наметавонӣ. Хела дарди сахт аст, бародар, мефаҳмем, ҳамдард ҳастем, бародари азиз. Дуо ку, дуо ку, иншоалло. Ку ба ғайр аз дуо дига ҳеҷ гап фоида надорад. Дуо ку, иншоалло, дар ҳаққаш, иншоалло, ҳама хуб. Айди ӯ рафтан диданам, дуо, дуо қабул шава, иншоалло, беҳтарин, бародар. Худованд нигаҳбонат боша, мушкилоту осон бигардона, иншоалло. На, давиҷа на, гӯш кун, ака, як бори дига гӯш кун. На, дар инҷа баҳс кардам, дар шидарм, на, дар оилаам қатъи омад, дар ҳамиҷа дар моҳи кард, гуфт ки кадоме омада тарақ-тарақ. Ман вообще беҳаде баъд положение важни, баъдум исм участковый омада, ис намедонам, вообще положение безабдум, ис ба ҳамун хотири одам вообще ранг девона шудагиам. Нега мегум шумода ки ба номи Аллоҳ, кадоме сари қудрат меоем, ҳамин оилаи Раҳмонов як одама мада насупоридем ку. Ман коре кардаги, ман ку то охирата ку мекунам қатто. Як одама ку, як мераша ҷиҳанча касе ҳасташ, мада бисупоред. Ман ҳамин чиза талаб дорам, ман ҳамин чиза талаб мекунам, як одамша мада бисупоред. Илтимос. Фақат бародар дар пеши оилат ҳасти. Бояд то охира ку дақаби ма бошам, ма бояд. Бародар, фақат ором ша, ҳамсоёта нороҳат нака, оилата нороҳат нака, фарзандата нороҳат нака. Ма ба оилам анҷо зиндагӣ. Саломат бошӣ. Ман просто ҳамин мехоҳам ки ман ҳамин гапе гуфтум ку ай оилаи Раҳмон, ман мехоҳам акай Ҳасанаев, ман ҳамин худат ҳамин ос баромадум, акай Ҳасанаев мегирам, ай кадоме боша набоша яке шумада бояд биспоред. Тамом, та ҳаме ки ихлос дама кардӣ, бидон ки мардак горӣ, мардак горӣ, ман қабул дорум ай худат. Раташа ман хидмат падарка мекунам. Саломат бошӣ бародар. Тамом, гап нест. Худованд нигаҳбон. Ва Аллоҳ. Саломат бошӣ. Ба худои рӯзи сиёҳ биастанае. Бале. Бародар. Бояд ҳамин ҳукумат бина, бояд ҳам ахондоро бинан ин рӯзи сиёҳ. Хуб, бародар Пахтачин манзарат, ин бародар рости хела бигем дардшам вазмин будааст. Ки қадар ман тарафдор будам ака ки дилша холӣ кунак, тарафдори ҳақорат кардани ӯ набудам ака. Ман ба ҳамин хотир гуфтам ки бигзор гап зан ака. Рости на, бибин чӣ қадар одам дар поён нами ҳама бародаро бигем ки ҳама инам бародара инам қадар одам ина як чанд одам дигар бо қабул кардан натонистестам, студия пур шид. Хуб, бародар Пахтачин бифармо, биёем кӯтоҳ кӯтоҳ суҳбат кунем. Бобои Одил бифармо. Дар бораи Пахтачин гап занем ака. Ман баъди ҳамин хатми мактаб 12 сол шуд дар ҳамин муҳоҷират ҳастум. Ҳамин ҳолати ман ранг айнан ҳолати ҳамин бародарае. Ҳамин ки мо гиря накардем ё палаҷани мо боли мумкин чикар мумкин не тои ҳад дараҷа кун наомадааст. Леки на самом деле вазбин айда ҳамиҷа. Як рӯза ё худ ду рӯза хуба ганда 12 ватан дур, ай назди падару модар дур, ай ҳама дур, ай ҳама маргу мурда чизе набошад дуре. Бародар Пахтачин, лабака. Гӯш ки бародар, чӣ гуфтанӣ дорӣ ба маориф, вазири маориф ва пешвои чӣ гӯем худкома, чӣ гуфтанӣ дорӣ бародари азиз? Дарди дилта бигӯ бароям, ё бишнавам. Фақат кӯтоҳтар кӯтоҳтар кунем, поён одам зиёд тайёр, ҳама навбат тем шояд гуфтаниҳо дорад. Барои ҳамин бародарам кӯтоҳ гиред. То мекунем ака, камтарак дағалӣ мешавад, ки хуб хеле бифаҳманда. Ёра дига гӯиам якае, ҳам бикуням яка ака. Астанаев бародар, хай ака одамат беҳад бисёри баъд бахшиш. Ассалому алайкум ба кулли мусулмонон. Бародаро дар ютуб тамошотон мекунам. Шеду алайкум салом, хуш омадӣ бародар. Худо гуфтанӣ дошта бошӣ, охир сухан та бигӯ, баъд биро сар накарда. Не, хай ака мон чахчах кунам, баъд ба ҳазур гап мезанем. Одамат беҳад бисёри баъд. Тамом, ташаккур ки будӣ дар инҷа бо мо. Хуб, гуфтани ман ҳамин ака, гапи бисёр як харабор ака, ҳам сад ба бугӯй ё дига намефаҳмам, ба хубӣ намефаҳмам. Ҳамин қа мегӯям ки ёра бугӯям яка, бикунишонам яка, дига намефаҳмам. Истеъфо Эмомалӣ Раҳмон, истеъфо, истеъфо, истеъфо. Саломат бош. Клуб бисёр бифармо. Як дақиқа аввал бародар ки Одил ҳамин як бор сухан як гап занам. Бародар, охир сухан табгин, шумо барои охир сухантона гуфта натонистем. Бифармоед кӯтоҳтар охир сухан барои поён одам бисёри бад чиз рафт. Чӣ гуфтест абдин? Ман хела гап дорум акав. Хуб, кӯтоҳтар агар илоҷ боша. Чӣ пайғом дорӣ ба ҳукумати Тоҷикистон, чӣ пайғом дорӣ бародар? Ба ҳукумати Тоҷикистон пайғом надорам, ба ҳамин халқи азизи кишвар пайғом дорам ки то кая и дега дар сармон ҳуҷ мекунем, мегардем. Деги сиёҳа. То кая тоқат мекунем. Саломат бош. Унам хеле духтаромонро мебаранд, пахтада мекушанд, бачаҳомонро Москва рӯй мекунанд. Ох, ман намедонам қатъии халқ чӣ хел гап занем. Як хулосаи амиқ омадан дар кор. Иншоалло бародар. Ташаккур, бародари азиз. Метавонед ки шумо дар YouTube, бародарое ки дар YouTube ҳастен, тамошо дорен, бинанда дорен, прописка кардана фаромӯш накунед. Пропискаш бепулай, полный роз гуфти ҳаму гапо, разрешение работашам бепулай, дар инҷа ҳамаш бепулай, духтар ҳама бепулай. Фақат нигоҳ кунед, навиштагия прописка, фақат камтарак ҳамҷа ошибка кардагия, прописка навиштагия. Ӯ ҷои прописка аст, ҳамун ҷоя прописка мекунед, шумо аъзои бигем ки инами канал мешен. Аҳолии каналмон дар айни ҳол бигем ки аз 6700-800 уже гузашт рафт, ба фикрам, барое ки рӯзона уже 100-та 200-та омадестанд. Ҳатман прописка кунед ва бигем шаҳрванди канали. Мо куҷое да помо намонем, уҷо одам зиёд мешавад. Астанаев, Худо нигаҳбонат, бародар. Охирон сухани ман ҳамияе ки ака 18 сол, ака, 18 сол Раҳмонов фахронда пӯшонда муҳоҷирот тонистанд як чизе тидан чӣ намекунанд, ҷуръат намекунанд. Иншоалло ман бовар дорам ки муҳоҷирои мо ба нанг, ба номусанд. Иншоалло мекунанд. Аҳолӣ зиёд шидест, 6000 чандта шидаги, 800-та шидаги. Як қишлоқ аҳолӣ шидем ҳозир. Ака Астанаев, э бача, ҳаме чишмомона ҳуй кардем, ҳаме калағаоса дидем. Чишмомона ҳуй кардем, ҳаме калағаоса дидем. Худо накуна ягон рӯз ака амра Худованд худаш мета пеша ҳаме калағаос наре мегем, ҳамира даф кунем, бахт монем. Хотя би ҳаме диломон қарор бигира ки тонистем. Иншоалло. Ташаккур, бародари азиз. Ман дар охирол айн дорум, гӯш кунед, дар ки мо ҳами аз золима нобуд кардем. Ташаккур, бародар. Шумо моро аз YouTube пайгирӣ кунед, барои поён одам зиёд аст, инорам қабул кунем, иноам гуфтанӣ дорад. Ҳамино ака барномаҳои дигара хайр бо қабул мекунем. Подписаться карда монед, бародар, ҳамин барномаро сар додем, шумо да хабар меояд. Ҳатман гуфтиам гапо, дар аҳолӣ шидани канал саҳми худтона бигзаред, аҳолии канал шед. Хоб, ташаккур, бародар Баҳодур, бифармоед. Охирон сухани ман ҳамияе ки бояд бародаро ҳамашон бедор шаванд, Худованд нигаҳбон бошад. Ин бародари Юсуф уже зарулом рафтеста, Худо сафар нечита. Пиёда пиёда рафтеста, амираҳоран. Мегӯяд истеъфо ба Калағабси Раҳмонов ба кулли мардуми Тоҷикистон озодӣ, не только ба як кас. Худо ҳамаи мо ба сар бурам, ба Тоҷикистона барқ кардем, ба пеши падару модарам. Борон ай, борон. Дар борон ай кор биромадем, дар раҳ рафтесем. Аҳа, хоб, навбати кадоме шуд, бобои Одил? Ман бовар ки дига иҷа раҳгум задам. Астанаев, салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. Ва алайкум салом. Нигоҳ шавай, дар раҳ рафтесем. Хоб, мебинем. Бародари азиз, мо иҷа як мавзӯъ гузоштем, мавзӯъмон хайр ала шид. Баҳрҳол, мо мардуми Тоҷикистон дар таърих кадом бор кадом золима задем, худмон самостоятельно аз болои сари худмон гум кардем? Савол ба ман буд? Бале, бародар. Чӣ шид, тарши? Не, ҳамун соз шид. Баромад, бародар. Хоб, бародар, навбати ба фикрам Юсуф аст. Бародар, фармо, фақат кӯтоҳтар кӯтоҳтар мегирем. Ёд дорӣ ягон бор дар китоб, ягон таърих, ягон муаллим, бобо, бобокалономон ягон ки нақл кардагӣ бошад, ки дар ту фалонӣ шоҳа мо задем, шикаст додем, ё фалонӣ золима мо задем, шикаст додем? Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. Саломи худро ба бинандагон. Гуфтанем, бародар Астанаев, то агар мо ҳамин золиме ки дорем, ҳами як золим, дигар ягон золимига надорем, мо ҳами шикаст, ҳамира бояд мо шикаст бидем, ҳами эмома, Эмомалира. Не, ҳам хеле мо таърих дорем, ина таърихҳои бибин, да таърихи Полшара бибин. Таърих надоштем, иншолло таърих мешава ҳамира. Ҳамира ки золим таърих мешава. Бибин, бародар, ин ҳами Полшара мисол гирем, ман камтар таърихша интересовать кардам. Се бор Полша рӯи замин нобуд мешавад, мегиранд, тақсимш мекунанд. Не ки бозам ҳамун тақсимкардагиро се бор аз дурун пайдо шида, гурӯҳҳо ҷамъ шида, ташкил шида, аки асрҳои пеш зада, боз Полшара восстановить мекунанд, ҳамин давлата боз гардонда восстановить мекунанд. Мисол, чанд қадар золимо болошон омадагӣ ҳастанд, самостоятельно гурӯҳҳо ташкил шида, халқ тарафдорӣ карда, зада, ӯ шоҳу гурӯҳҳоро шикаста нобуд кардагиянд, яъне ки сир кардагиянд. Ё ки бигӯем, давлатҳои аврупоӣ, мисол Франсия, шоҳошона мисол дор кашидагиян, қапида. Мисол, ҳама ҳамин инсонҳо ҳамун золиморо шикастагиян, чун самостоятельно биромада, як бор не, чандин переворот о кардагӣ аст. Мо дар таърих ягон бор ҳамин ягон шоҳомона переворот кардагӣ ҳастем? Не, Асанаев, гуфтанин бародар, ки ба ӯ хотире ки халқи тоҷик беҳад ба сабр аст, не ки сабр уҷа сар зад. Бобомон сабр кард, мурд, бобо калономон сабр кард, мурд, отомон сабр кард, мурд, ина хидмон сабр кестем, бо мембре. Анаку сабри мо уҷа тамом шуда, тамом, Эмомалиро капаш дар гирифт. И сабр як одам намешава, охи сабр авлода намешава, дигар ҳамо аҷдодан бугӯй ки ҳамо. Сабри мо уҷа лаф зад, дигар тамом. Иншолло, ба ани Парвардигор, Эмомалӣ қатъи зоти чупу чандш қатъи, иншолло, ба ани Парвардигора гумш мекунем. И Эмомалӣ не як худозада, як ҳаром одам дай, и як беномус одам, як даюс, як мирғ одам ай. Ира Худо хор залилш куна қатъи шогирдову қатъиу саҷидагоҳош, ки Худоира беимон ай, ира намедонем, и ай Худо наметарса. Е, Худой накуна, ай халқ агар як сар бихӯрад, дигар тамом. И ба фикри ман, ки дигар намедонад дар куҷо ҷогаша. Ӯ калай дамаш қад элча мучкани мумкин бидро ай тарча, дигар ӯ тарсивам дигар фоидааш намекуна. Ира иншолло, ира мо мехоҳем, ки агар тоқ саломат бошем, агар инқилоб агар шид, агар ҳами ай дасти халқи хато нахӯра, ира халқа бояд накушаш, ира азоб, ира фақат кун, ҳами маҳкамаш мекунию дар пешу чӣ мегӯянд, косаи сага мебонин, дар косаи сага худш метӣ, ки бифаҳма, ки халқ хеле кабуд барои беҳад зулм кага дар халқ. Ира тамоми халқ, не то что тамоми халқ, ба номи Аллои нарай сафар дем, тамоми кас мешина, мехеза, мега, ки ҳами шумо фалон фалон одам дорен, мега, ура, мега, шумо сир кунед, мега, баъд шумо одам мешен, мега, так, мега, шумо як мерен айдин биҳами, мега. Ташаккур, бародари азиз, Худо нигаҳбонат. Дар паноҳи Аллоҳ, Худо нигоҳтон дора. Иншолло, золим Эмомалӣ истеъфо, истеъфо, бира гум ша, бас, хватит, гуфта гапо пожизненно, блядь, тебе надоел, не надоели, что ли, пидор, блядь, давай. Ҳамин имрӯз чӣ гапи аст, ҳама ҳақоратш кесте. Саломат бошӣ, бародари азиз. Ай зур омад. Сарват нестам, бобоёди. Ай зурми зур зур мега, чӣ мекур, о рафтагия, фаҳмидӣ, бародар, фикри шахсӣ. Бародар, фикри шахсӣ. Салом алейкум, бародаро, салом ба ҳамаи муҳоҷирое, ки дар берун аз ватан қарор доранд. Ман рости гап, ҳамин аки Айбалӣ да як савол доштам. Салом алейкум, бародарҷон. Ҳамин қатъи худат суҳбат кардан ҷолибтара, ки хиёл мекунам. Ака, ӯ маъно надорад, ки қатъи Ҳасанаев ҷолиб нест. Ман просто мехоҳам фикри шахсии худам фаҳмам. Як чиза дардам кард, ба Худо. Ман дар муҳоҷират ҳастам, ҳамин прямой эфир тамошо кардам, ҳамун сарои намо омадан, ҷамъ шидан чанд давлат. Дило медонӣ барои чӣ месӯзад? Барои ҳамон мевае, ки мардуми мо ӯро дар телевизор тамошо мекунанд. Оё Ӯзбекистон мева надорад? Мевае, ки Ӯзбекистон дорад, то Марса пирамидаш месозад. Ай беақлӣ ҳамин одам, дар ма дар ҳайрат мондам, ки ҳамун бечораи ҳамун меваҳо чӣ гуноҳ доранд? Оё ҳамо як дидан, гузаштан, рафтан, дар 15 дақиқа ҳамун чӣ мешавад ҳоли ҳамо? Агар ҳамонро ба пул, ба фикрам, барбигардонӣ, медонӣ чандта бечораву бенаво соҳиби чандвақтина хӯрок мешавад? Не хонаша намегӯм, хӯрок мешавад. Дар ҳамин вақти қиматӣ имрӯз Рашт рафта тамошо кардам, як чиз дар назарам бисёр хушу намоён тофт, ки ҳамин одам ба дараҷаи кӯҳрӣ шида, ки дар атрофаш одама худаш Иҷозат намедиҳад, ки дар рафтор дар як асфалти қоқ ҳамта сараш тамошо карда, тамошо мегӯ дар Марса, дар онҷо одам вуҷуд надорад. Ҳамта тамошо карда лаззат бурдеста. Иншоалло ки оқибаташ ҳамин мешавад. Дар як ира ку агар Худованд агар хайр муваффақ бигардона ҳама ҳамин муҳоҷиро ва ёра муборизора ира амазонка бурда партофтан дар кор. Ин ҳамин ҷое ки гул боша селфи кина, як тарбуз боша, харбуз боша, ҳамро аҳамият додам. Бечора як дарди суратгирӣ дора, як дарди як ҷои навда сурат бигира бо ягон кас. Ҳамида бисёр бародар. Бале, бифармо. Не, не, дунё ба фикр худат аз ютубам тамошо дорӣ, бародари азиз, чӣ хеле аст. Картошка қатъиам сурат дора, пиёз қатъиам сурат дора, бодринг қатъиам сурат дора, помидор қатъиам сурат дора, ангур қатъиам сурат дора. Дар дунё тамоми сабзавот қатъиам амали селфи кардагия, тамоми сабзавот қатъи. И исрофе ки худаш мекунад ва дар дастархони мардум метр мемонад, ки исроф накунен, аммо дар кӯчаҳо то фонтан, то боғу раҳ ду тараф сев, ангуру, кадуву, помидору, пиёзу оварда, гуфти ҳамон гапо, мечина, исроф мекунад. О меян як тамошо мекунанд, мегзаранд, мераванд. Мардуми моро дар телевизор мебинанд. Ира чандин сол пеш як Тоҷикистон да як гап ба Тоҷикистон биҳишта дидан ҳаст, хӯрдан нест. Инами ҳозир айнан анаму чандин сол қабл гап инами рӯз омадагӣ аст. Тоҷикистон биҳишт аст, гул дора, меваги, ҳамаи чиё фақат барои як оила ҳаст, барои мардум дидан ҳасту хӯрдан нест. Айнан анаму гапҳои солҳои 2098 солора гапҳош буд. Асанаев метавонам ҳамқати халос, бародаро. Акай балид, ҳами фикри шахсии ма ҳамия, барои ҳамун фикри шахсӣ нестам, ки ҳамира ба фикрам, ки ҳамо кадоме ки ҳамин бечора ки ҳамчун луфтак истифода мекунам, иҷозатш додагие, ки ғайр аз ҳамин дуруни меваву гул да гаштан дигар фикри дигар чи сохтану обод кардану ин чира айсаро дур бикун. Ҳамин қадр иҷозат медиҳем, ки дар ҳамон дуру гул бикуниву рақсу бозиву о мега ку ба пеш анам хеле рақс бошаву суруд боша. Лабай. Агар микрофон ана ҷура, агар ҳамон пештар вақти президент шиданаш дар ёд дошта бошӣ, гуфт ки ман рафтам Митхун Чакрабортиро зиёрат кардам, фаҳмидӣ? И ҷура ин мардак рафтааст, гуфтааст, ҳамин ду дӯстам ман қати салом кардам. Агар дар ёд дошта бошӣ, ба худо ман ҳаминро шунавидагиам. Айданаш ки ман рафтам ва Митхун Чакрабортим салом кардам, гуфта. И ба фикри ҳамун Ҷими хати ин мардак кинои ҳиндиро бисёр тамошо кард, як кӯдаки бародарҷон. Фикри ман ҳамин. Бифармо, бародар азиз. Ҳозир туркӣ дагаштага, акай валид, ҳозир туркӣ тамошо мекунам. Худо ҳамата муваффақ бигардонад. Ман дилам ба номи Худо барои меваҳо сӯхта. Худо ҷадош албатта ҳар як донаи ҳамон мева ку Худо кур куна ира, ки мардум гурусна буд. Ин нишон медиҳад, оё ки дигарон намедонанд, ки мардуми мо гишна, ин меваро боварда дар таги по дар гирди чизо монда. Барои ҳамон Худованд ҳамата муваффақ бигардонад, ҳамон уболии ҳамон меваҳо бизанаш. Омин. Шумо ҳам кам набошед, бародари азиз. Худованд шуморо нигаҳбон бошад. Худованд шуморо муваффақ бигардонад, сарбаланду хонаобод бошед. Ба пеш. Зинда бошӣ, бародар. Бародар Сайфиддин Кутуз. Ана бигем ки кадомишай навбати кадомишай? Сайфиддин Кутуз. Сайфиддин Кутуз. Сайфиддин Кутуз. Салом. Идда ҷой мондай телефонша. Сайфиддин Кутуз. Хайр, бародар Муслим, бифармо. То омадани Сайфиддин Кутуз. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ва алайкум салом. Бародаро, умедворам, ки хуб ҳастен. Ҳам як жалоби кӯтоҳа кунем шумода, бародаро. Бифармо, бародар. Аку ҳамин бисёр гап мезанам, бародаро. Ҳамин як хислати ҳамин бародар Айбалид мара маъқул шуд, ки мақсад иша я савол метаҳ, иша савол метаҳ, иша савол метаҳ, беҳтарин ай. Лекин ҳамун одамое ки савол доден, ҷавоб гирифтен, як камтар гап зад. Ҳамро хориҷ кунем бародаро, бо дигара қабул кунем, ки мара як бор дуромадам, бо сброс дод, чи хеле бисёр истодам, қабул накардем, сброс додам, хеле бо ай сар мебиём, братан. Мақсад ки очиратам бо ақиб рафтестай. Қабул. Ака, беҳтарин мешавад, ки ҳамин савол додем, ҷавоб гирифтем, як 2-3 минут гап зад, мақсад бироренш хубтар мешавад. Саломат бошед, бародар. Саломат бошен, бародаро. Ҳеҷ гап гуфтан нестӣ? Лабай? Ҳеҷ гап гуфтан нестӣ? Не, гуфтанӣ, бародар, гуфтанои бисёр эмурам, мақсад жалобои бисёр дорем. Ҳамин дута муҳимша бугӯ, бародар. Дута муҳимш ҳамияе ки, дута муҳимш ҳамияе ки, якумш ки мақсад мо ғариб шидем ай пишти и оилаи бадбахт, ай пишти ҳами калағавси бемаъне. Дуюмш ки морам ватан мехоҳем, морам мақсад ёд мекунем, моам хеши табор, ақрабо мехоҳем. Ай дастаи юра мо не рафта метонем, не ягон кори дигар. Бародар Муслим. Абай. Барномаи и бародар Астанаев ходими халқ ай. Мард ки ходими халқ ай, бояд халқ дар ҳамҷа чӣ гапе ки мезанад, задан иҷа, бояд ки мавзӯи аниқ набошад, бояд дарди худ шавга. Фикр мекунем да, бародар Муслим, ё не? Не, шумо мара нотуғрӣ фаҳмидем, бародар. Не, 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 ман шуморо туғрӣ фаҳмидам. Не, мақсад ман савол мемонам да дар иҷа, бародар. Бояд Астанаев нага ки барои чӣ саволро мемонӣ, барои ки ходими халқ ай. Ба фикри шумо, ҳамин сабабҳои талоқ дар Тоҷикистон яке аз мавзӯи дардноки ҷомеа, бале, бародар? Бале, бале. Ҳамин талоқ, воситаҳои талоқ, ҳамин талоқ айгиҷо ба вуҷуд меояд? Чӣ сабаб мешавад, ки талоқ дар ҷомеаи Тоҷикистон зиёд шидааст, бародарҷон? Ҳаминро камтарак шарҳ медодӣ, якчанд вариантча барои мо мегуфтӣ кӯтоҳ, бародари азиз. Бале, бародар, чанд шартҳо дора, сабабҳо дора, сабабҳош бисёр ай, бародар, гуфти худат. Якумш ки мақсад ай ҳисоби бесаводӣ ҳам бигем, мумкин хато ҳам накунем, бародар, барое ки одамо бисёрш ай бекориро меян, мақсад дарс парса мепартоянд, меян муҳоҷирӣ, ай муҳоҷир ҳам сума кор мекунад, мера зана мегира, бо мегарда мея, мақсад ӯ зан навс дора, ҳавас дора, бародар, сад гапи кор мешад ай байн, очаш мумкин модари бача мақсад камтар дағалнокай, келина намепарвара, бародар, ё ки зан бераҳам мешавад, навси калон дора, аллоҳ навсшона бисёр кагия, шарм доагия, на ҳамаш, бисёр шармша гум мекунад дар байн, ҳаёша. Саломат бошӣ, саломат. Дар ин мавзӯъ Кулуба мепурсем. Бародар Кулуб, ягон чӣ гуфтанӣ ҳастӣ? Бифармо, микрофонта бикушо, бародар Кулуб. Бародар, ман гуфтанӣ ҳастам, ки ин неста ки нафсшона, барое ки и худозада ҳаромӣ да киси зан има керам, и киси зан ҳамаро тирма кард. Ягон каси дигарро қабул кун, бародар. Бародар, ақурат нак, қабул мекунам, ақурат нак, яъне бедашном гап за, бародар, яъне ки ором, хушнуд, бедашном. Ман гуфтанӣ ҳастам, ки ҳами худозада агар ҳама олиморо тирма намекард, мақсад ай одамое ки камтар ба илма ора тирма намекард, агар мумкин мо ба як пешравӣ мерафтем. Лекин и худозада ҳаром ҳам қакад, ки ҳамаи олиморо тирма кард, 187, 307. Мақсад ман худман дар тирма будагиам, ман дидагиам, ки одаме ки ба худо қасам, ягон мақсад ба 187, ба 307, ман намегӯм, ки ай кулоби худам буд, ами ном ши най Хуҷанд буд, мақсад ами Хуҷанд буд, амро ном ша тирма карги будам, ба худо қасам, ягон майда итари 307, 187 итари хуш набуд, лекин амро тирма карги будан, туҳматш карги будан, ба худо қасам, ҳамаи олимо уже дилшон хунук шуд. Агар оли мумкин ҳаму агар ба барномаро тамошо кунам, мара бинам, мара мешиноса, барое ки чӣ табкаш, камера табкаш, овози хира меяв, сабат кунем, камера табкаш. Ана, Воситаҳои талоқа гуфтем, барои чӣ ки мардум зиёдтар ҳамин талоқ дар ҷомеа дида мешавад? Дар ин масъала чӣ гуфтани, бародар, чӣ сабаб мешавад? Ана талоқ, бародарҷон, ман қа гуфтанӣ ҳастам, ки ина ба воситаи талоқ, агар олиморо тирма намекард, ҳама суханҳои озод мегуфт, ҳамин чиста души айди чизе ки ислом мега, ҳамин шумо ба ёд дошта бошен, агар ман шуморо намедонистам, ки мақсад дар соли 2012 ё 11 шумо мақсад ё на гурӯҳро намедонистам, якта ё дута дар дар саволҳои ҳами Ҳоҷимирзову Ҳоҷимирзо акучен камтарак номшай ба чӣ ба дармат иззатш мекарданд, ё эшон Нурдинҷон, эшон Нурдинҷон то ҳозира ҳақ рафтеса, лекин ай Ҳоҷимирзо наихе ҳақ буд, учен камтарак якта мебиромад ё дута, сразу мегуфтанд, ки ҳам хеле одам буд. Лекин ози дали мамед ман мебинам, ба номи Аллоҳ қасам, дар хонаҳои мардум ина Россия омадам, уже номша ма 24 соат Ютуб даем, агар дигарро бидонанд, номша надонанд, тамошо кунанд, накунанд. Бародар, гӯш кун, агар дар ин мавзӯъ гап зан бошӣ, гап зан, бародар азиз, сабаб чӣ мешавад, ки талоқ зиёд шидаиста? Ҳа, гӯш кун, хума сабабша чӣ бигӯм, сабабшам кӯтоҳ гап за, ки иҷа вақти Астанаевам кам аст, ба фикрамо дар та одамо ҳам зиёданд. Сабабша ҳами гуфтанӣ ҳастем, ки ҳами номша ҳами паданалати Эмомалӣ ҳама ҳами номша ҳами муллоро маҳкам кард, номи ҳақиқат ҳақиқата гап намезананд, уже амри маъруф кам шид, мақсад як ҳақиқатгӯ кам шид, ба ҳамун хотир уже фасод зиёд шидесай. Уже духтарои 10-сола, 12-сола то 14-15 сола уже раққоса шидесанд ё кино снимать кесанд. Хеле вақтҳо набуд, мо дар вақт шуда хеле гапҳо набуд, ози нав уже мебинем, ки фасод зиёд шидеса, ака. Ташаккур, бародари азиз Кулоб, ташаккур. Ростӣ, имрӯза мавзӯи мо бигем, ки аслан дар таърих мо ягон бор инқилоб кардагӣ ҳастем, яъне ягон ҷура ягон золима, ки дар болои сармон буд, ҳамаи давлат як чандта Қирғизистон последнее время ку 3 рӯз баъд ку переворот мекунад, ҳамин хели переворот мо дар таърих кардагӣ ҳастем ягон бор? Ма ба фикрам кардагӣ нестем, не ки мо бояд Як бор тарих бикунем. Ба Худо қасам, ба Худо қасам, ба Худо қасам, агар ҳами як бор бикунем, ҳами номшаям музей месозем, ҳами музей месозем, иншоалло. Ман боварӣ дорам ба ин мухолифое, ки ҳама қадар илмдоро ҳастанд. Ман уже таҷрибаи тамошо, ма ина якним ду сол шуд, фақат ма чӣ барномае ҳаста, беатказ ма тамошо дорам. Ман иншоалло ма ба умедам, ки ҳами мухолифо як музей месозанд, ҳами Эмомалӣ чӣ ҷиноят кардяй ё мақсад чӣ кор кардяй, ҳамаша месоза иншоалло. Ҳам президенте ки месозанд ку, президенте ки мекунанд, чӣ мухолиф бошад, чӣ дигар бошад, як бор ҳамн дурун медуроранд, ҳама ҳами ҷиноятҳоро ишонаш метаҳанд, иншоалло, иншоалло ишонаш метаҳанд, ки ҳами президенти вақтина ҳамхе коро карда буд. Агар ҳамхе коро кунӣ, иншоалло, дар як муддати як рӯз тура нест мекунем, худо хоҳад. И просто мо ҳами падарои мо ё мақсад модарои мо ҳамира ошибка карданд, ки ҳамира поддержка кардану мақсад ҳами беақлаю хай майли, ҳами шояд мо гапа бигирем, леки ҳамае ки одамое ки дар қават шуданд, ҳамара нест кард, худаш тоқа ҳозир намедонам мусафед шидагай ё мусафеда мусафедо шидагай, и то чанд солора президентӣ кардагай. Уже мо метавонем, ки ҳамин одама бе ягон Сабаб бе ягон мушкилӣ бояд мо ира дафт кунем. Ягон одаме ки ба таҷрибаи ҳами мухас аст, мақсад президентӣ кунаву мақсад давлати моро обод куна. Барое ки мо, акаҷон, мо ин қадар шоир доштем, ҳози мо барномаи ҳамо озодиро мебинем, ягон таш ягон шеъри, ягон таш шеър ман худмам намедонам, лекин барое ки ман худам нахондам, барое ки ман худам шароит надоштам бихонам, ман худам на иҷо омадам, баъд уже камтар айму мухолифо ман адаб ёд гирифтам, ай мухолифом, ай мухолифом. Бародар, ташаккур. Рости, поён одам зиёд аст. Иншолло, ки шумо кӯшиш кунед, дафъаи дига барвақттар дуроен, бештар суҳбат кунем, инорам суҳбат дитем, агар иҷозат боша. Худо нигаҳбон. Хоб, бибинем, да, дар бораи таърих мегӯянд, дар бораи таърих моро таърихҳомон уничтожать шида омадагӣ аст. Таърихи мо дар забон мондагӣ аст, халос, ба нақл, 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 бобош нақл кард, наверааш нақл кард, бобоша бобош нақл кард, омадагӣ аст. Ман як барнома дорам, дар музеи ана ҳамин Полша мерам, музей, яъне ки чӣ хел аст. Дар музейшон зиёда аст, намедонам, 300-та, 400-та байрақ аст, ҳар гурӯҳҳоро байрақош, давлатҳо чанд бор переворот шидаги байрақ, тире ки тир паронда шидаги аст ку, дар ҳамин ҷа ғалтидагӣ, чинда оварда ку, рехтан, хеле мондагиянд, кадом солора ҷангошай, кадом солора ҷангошай, тиро инам хеле каҷела каҷела пӯшидагӣ, тиро, тамоми чиз ку, тамоми тир, танка, пушкаҳо, ҳамаи ҳамин чиз ку, як музеи калоне сохтагӣ ҳастанд, ки ҳамун тақсим ба тақсим ҳамун историяҳошонда ку вобаста ҷо мондагӣ аст. Прямой, худо хоҳад, дурунш лайв сар метам, баротон нишон метам, агар иҷозат битанози ҳамун дурунда мара лайв сар додана. Бародар Муслим, шумо охир сухантона бигем, бародар. Бародар, охирон сухан ҳамияе, ки ёра илтимос, хоҳиш, хеле гапҳо дига таъсир намекунад, бародар. Ё фақат ё мехезем сарҷамона, даст ба даст карда, рост ба сӯи Тоҷикистон, бародар, инқилоба сар мекунӣ. Ягон илоҷи дига надорад, ки илтимос мекунем, хоҳиш мекунем, накунем, муҳоҷироро бар бигардонем, хеле гап умуман таъсир намекунад, бародар. То чанди мо илтимос кестем, хоҳиш кардастем, мақсад, ҷиноятҳош бисёри бад шудааст, чи аз тарафи худаш, чи аз тарафи оилааш, мақсад, домоду хисрбачааш, балову батараш. Барои ҳамин, бародар, сарҷамона дасти ба даст, рост ба сӯи инқилоб. Саломат бошед. Раҳмонов истеъфо, хокбасар истеъфо. Саломат. Саломат бошед. Хуб, бародар, клуб. Хуб, Имран оф теҷ. Имран оф теҷ. Имран оф теҷ, монтаж кардести, бародар, чӣ кор кардести? Салом алейкум. Салом алейкум ба ҳамагӣ, шом бахайр бошад. Иҷозат ҳаст? Ташаккур, бифармо, бародар. Овози мо ҳаст? Бале. Овозаи шуморо ма ку гап ку гапе зан. Мегум, ҳаст овозат, бале, бифармо, гап зан. Баланд. Овозаи шумо я меояд ё не? Ака Астанаев, салом алейкум. Ва алейкум. Бари телефона да кнопкаи хеле биҷиқ, баланд мешавад. Овози ман нест? Ҳаст овозат, бифармо. Алё, овозаи шуморо як мешунаву, хуб намешунаву. Хуб, ман мером, аз сар медорам. Бародар, бубро, ай сар. Хуб, мером, аз сар, барои ки бисёр овози шуморо хуб бале. Намешунавам. Бале, бубро, ай сар дохил ша, нағз меша. Ассалому алайкум. Худат клуб. Астанаев, баъд и Айбалид, хубен, тинҷен, бародар? Ами акай Айбалид гуфт ки Худо шумо хуб бошед. Раҳмат. Ами акай Айбалид гуфт, ки айсоби чӣ талоқ бисёр мешавад. Ҳамура хостум як ҷавоб бугум. Ами чишта, ки айсоби надоштан. Ҳами да оила нест, ҳисоби гишнагия. Дар оилае ҳукумат медонӣ чӣ мегӯяд? Бародар Кулоб. Лабай. Ҳукумат медонӣ чӣ мегӯяд? Аз сабаби мега пас будани мақсад дониши ҷавонон мега, фаҳмидӣ? Аз сабаби ҷавон ба шавҳар биромадан ё ки ҷавон зан гирифтан мега, бародар азиз. Лекин шумо дар инҷа фикри худтона, мардум фикри худша дорад. Ин ҳукумат барномаи худша дорад ва он барномаи худша пешниҳод мекунад, ки ба зарараш набошад. Лекин фикри шумо, бародар, дар инҷа зарур. Фикри ма, бародар, якумаш ки ҳисоби бекорӣ, мисол, аму занам як рӯз тоқат мекунад, 6 моҳ, 10 моҳ, як сол тоқат мекунад, як. Дуюмаш ки и ҳисоби бекорӣ дар ватанай, ай ҳисоби ҳами гуфтаи гапҳо гушнагие, ки ҳами халқ мардако меброянд, меянд, хай, зано маҷбурам бечоро. Баъд ҳастай оилое ки, мисол, ҳо, ҳисоби набудан, баъд чӣ хелай, ҳами чӣ хел бугум, ака, и якдигариша ҳами неш мезанада, бародар. Биги, рости дери бачид, мандам бигем ки кӯтоҳтар биги, ҳами кӯтоҳ кӯтоҳ фикр назарта. Талоқа баъд ягон рӯз гап мезанем, талоқа. Хай, ака, вақт надошта. Талоқ ҳар як инсоне ки сараш гузаштагӣ аст, мешавад. Талоқ сабабиш аст, сабаб сабабаш бекорӣ, ҳисоби қиматӣ, оила ки соз надора. Мисол, хай, ҳамаша бо мисол замона ҳисоби нами Самсунг биромадагӣ аст, гуногун чизҳо биромадагӣ аст бозорҳо, яъне ки асарти дар бозор бисёр шид. Дар ӯ мебина, ки як оилаи Раҳмонов ё як раиса оилааш ҳамаи чиза дора, оилаи та надора, дар кӯча як тапочка қатӣ мегарда. Соли пеш ҳичи набуд, мисол, стандарт буд зиндагиам, як хлеб буд, як зиндагӣ, як кирта, ҳаму ӯ ҳам дошт, дигар ҳам дошт, тоқат мекард. Ҳозир оилара инами чизҳо вайрон кардестанд. Барои чӣ? Барои конечно, пешрави замонавӣ шидеста. Замона пеш, мо тоҷико қафо мондагием. Асанаев, не, иҷа бес, Асанаев, бес. Асанаев, хоҳиш мекунам, иҷа як гапи гирад да. Иҷа ман намедонам, ай ман часпид. Ана, иҷа як гапи дигае, ки якумаш ки муҳоҷиратай, якумаш ки муҳоҷиратай ва дуюмаш ки дар як хона панҷта нафар, панҷ нафар келина, келинай да уҷа, уҷа фарзанд доранд, иш вай вайш ҷанг мекунад, фаҳмидӣ? Баъд масъалаи нодория, масъалаи нодория, масъалаи бекория гуфта ин мардак Кулоб рост мегӯяд. Масъалаи нодория ин мавзӯе аст, ки ин мавзӯи дардноки имрӯзи ҷомеае, ки ҳукумат пушти ин бояд барнома дошта бошад ва барнома кор кунад, бародари азиз. Бобо дил мешава, ҳафтаи оянда Барои чӣ ки либоса чаро талоқ зиёд мешава, бимонему бидроем, мардум ҳам бидрорем, фақат дар бораи талоқ гап занем. Не, як Баъд иҷа як чизи дига, бародар Астанаев. Бози, мисол, ҳастай бародарое ки возможность дорам, бо амуноиш ки возможность дорам, бечоро мехезанд, меоянд, мехезанд, меоянд, як чор тангае ки хонаш роӣ мекунад, бо ами оилаи аму бародар, мисол, бо дар хона ранги король зиндагӣ мекунад. О, мисол, шавҳари ман роҳи кестае гуфта забондарозӣ мекунад. Айнами ҳисоб ҳурмати иззати калонтарорам нест, Астанаев бародар. Дар бора мо информация ҷамъ кунем аввал як бор дар бора. Охи, информация чӣ ҷамъ мекунӣ? Нама ҳамун истинаша гуфтестам, Астанаев бародар. Мавзӯ мемонем, бародар, и оилада. Ба кима куҷора меяки, баъд ҷанг ҷанҷоло бисёр мешавад, маҷбур ки баъд ҳами бо бародарои мо ҳастанд, ки мисол ба хотири акаву додар, апаву хоҳара шида мебинад, ки ҳамин мусибат вазминӣ дора, аиси акаш, аиси оилааш, аиси модараш, маҷбур мешавад зана сар бита. Дар як хона панҷта келинай. Бародар, биё, сад сабаб дора и чиз, дар бораи чиз имрӯза мавзӯи мо, бародар Кулоб, бигем, ки дар таърих мо ягон бор инқилоб кардагӣ ҳастем? 2000 сол таърих дорем. Мегам баъди СССР як президент монами шидагия ҳами ҷаноб. То ҳами СССР мо 2000 сол таърих доштем, шоҳҳо доштем, шоҳзодаҳо доштем. Бигем ки чанд қадар мо давлат будем. Ҳамин мисол Темур муғуло омадан гирифтан, монголо моро гирифтан омада, ҳама омадан гирифтан, ҳукумат кардан. Фақат иша и ҳукумат омада зада гирифт, ҳукумат кард болои сари мо. Мо миллат худмон ягон ҳукумата мисли инаи давлатҳо чапа кардагӣ ҳастем? Не, иҷозат ҳастай бародаро, ма бугум камтарак. Абдурахмон, бифармо, бародар азиз. Салому алайкум. Бифармо, бародар Абдурахмон. Салому алайкум ба ҳама бародаро, салому алайкум ба мардум. Астанаи бародар, дар бораи таърих мақсад ки чеҳраи ман иншоалло ки ошкора медонед, як ҷой камтар номуносиб дам. Бигем ки ба солҳои 1917-18 ҳамонам бу вай инқилоби бигем Ленин буд. Баъд ҳамта зада зада омад, мисол то солҳои бигем намедонам қариби 30-ра буд ё ки бисту чанда Тоҷикистони мо да мақсад ки Амиролимхон буд, бо ба ёрдами инами мардуми мо ки шиори ӯ ҳамон буд ки ҳама баробар бояд зиндагӣ кунад, мақсад ки ғуломию шоҳӣ айбайн ҳамун омадану мисол шиори Ленин қати тоҷикои мо ҳам инчунин дар ҳамун замон пайваст шидан, задан ҳами Амиролимхона, бигем ки як қатор дига тарони як гала як қиёмат зан дошт инсонам. Мақсад бо даву давро агар бисёриҳо ҳастанд иншоалло ки хондагӣ бошанд бидонанд, бигем беҳад ӯ одамам зулм мекарда, беҳад инами ғуломдорӣ то духтари 9-солаи як камбағала мегирифтанд дар кӯчаҳо таҳти назорати, агар як қарздор мешуда дигаву дига мешуда. Ҳамирам миллати мо не ба шиори ба ҳаракатҳои Ленин ҳами Амиролимхонам бигем ки ҳамқай зада зада омаду ҳамин чизам айбайн бурд. Як шоҳӣ мисол гирем даву давра беҳад ғуломдориам бисёр буд, беҳад зулму золимиам бисёр буд. Охира Красный армия 1920 чандум сол Красный армия ба самолётҳои фанер қати самолёт сохтан, фанеро қати парвоз кардан омадан, бомба задан дусета, бигем Амиролимхон гирифт рафт, тамом. Михотниам омадагиан охи мисол бародар, миллати мо ҳам шиоршам мисол дигаргунӣ дигаргун кардагиан шиори миллати морам бисёри мақсад мардумам мардуми оддиам хуш шидагия да шарик шидагия. Бале, бибин бародар, не саволи хеле аст. Мо 2000 сол таърих дорем. Дар 2000 сол таърихмон монгол омад, монгола муғул омад зад, монгола нобуд кард ҳукумата, муғулӣ шид. Муғула темуриён омад, темуриш зад, иша мисол мегирем да, мисол гуфтестам. Иш Али омад ҳукумат кард болои сари мо, Вали омад Алира зад, Вали ҳукумат кард. Шовали омад, Шовали Валира зад, Шовали ҳукумат кард. Баъд гуфт ям гапо ина Ҳайдарулло омад ку, Шовали ра зад, Ҳайдарулло ҳукумат кард. Мо ҳамин коме ҳукумат кард дар боло мо ку, мо ҳам розӣ шидем, гуфтем ту хуби ништяки тамом. Мо миллат мисли инаи миллатҳо агар таърихҳошонро нигоҳ кунӣ, хеста худшон зада шоҳошонро переворот карда, бигем як бор не, як чанд то шоҳошонро зада, бигем ки ай давлат нобуд кардагианда. Ҳамин хели переворот мо дар таърих ягон бор кардагӣ ҳастем? Ё ки ҳамин переворот агар мо худмон оз бихезем бикунем ҳамира, аввалин бор дар 2000 сол таърихмон аввалин переворот мешавад. Чӣ хел мешавад? Ман ҳамин да ҳайронам. Ай бигем як даврае ҳам омад дар Урутепа шикасти ки буд? Шикасти Чингизхон буд ба фикр, не? Муғуло омадеса будан, мақсад дар ҳамун ҷо як мег чизе ку, як ушелия мегӯянд ку, мисол дар он ҷо ҳамун мардум духтар зану духтаруро ҳамун ҷо ҷо кардагиянд, мардо баромада ҷангидагиянд, дар ҳамун ҷо шикасти хеле. Ташаккур бародар Абдураҳмон. Иншоалло ки Худо нигаҳбони шумо ҳам боша. Бародар Кулоб, шумо метавонед ки охир сухантона бигем иншоалло. Хай ака бародар, ман чӣ гуфтаниям ки хусусан ман ҳамин худам як 15 сол зиёд мешавад ки дар ин муҳоҷиратам. Бовар кай ҳамин муҳоҷират худман беҳад дар ин дилма гирифтагиай. Ҳамин бием бародаро, ака як фикр да бием бихезем, ака баҳсай. Бовар ки ҳамин нами як дурӯза да Як ду рӯза да як кор да будем, як бародари тоҷик дар пеши як урус беҳад таъриф кеста буда, як урус буда, як Доғистон беҳади бад таъриф кеста, Тоҷикистони мо итарияй, Тоҷикистони мо утарияй, успетш накам бугум ки хап ке бача рутасиён нак, ки ҳамун урус гашт гиснаш гуфт ки агар ки ҳам Тоҷикистон ты вот так сколько это свои хвастаешь сторона, а ты чё здесь делаешь? Бовар ку айтани ҳамун бача ман изо кашдам. Баъд оз так ма гапа дига гардондум, короче, гуфтум: ребят, он молодой, внимание не обращайте, ну, молодые, ну, пока ничего особого не знает, все нормально, давайте по делу лучше. Гапа дига бурдам. Баъд синаш гаштам, гуфтам: э бародар, ту як гапи задӣ ки ай ҳама да кори пасттарина да пеши ҳами одам ту кеста, ки ту гуфтӣ Тоҷикистони мо итария утария. Охи нигоҳ ки ай ҳама да кори паста мау ту кестем. Дига сухан накар, нагӯ ки мо итарием, мо утарием, қадр қимат надорӣ, гуфтум бародар дар иҷа. Ташаккур. Хай, дар амони худо бошем, бародар. Бенаки басай ғуломӣ кардан, бихезен, як фикри дигамона бинем. Хай, кай мо як рӯзи хуба мебинем? Валӣ омад, Алӣ омад, нав Чингизхон омад, кӣ омад, ҳамин падару бобое ки кина мегӯй Астанаев анамуора хаб кунена тарсонданшон, ҳамин тарс поколение ба поколение мо да омад, бародар. Ин озиш ҳами ҷанобам камтарак ҳами гуфтаи гапҳо зулм мекуна, як камтар чӣ мекуна, гуфтаи гапҳо ҳамаш метарсанд, намебироянд. Барои ҳамин тарс ай даври ҳамун Аливу Валӣ омаги, бародар Астанаев. Бас бихезем, як нангу номус, як хеле мард ҳасте, не мард слово мард. Охи тоба кам худо, дар пеши як хел бародарон мешинӣ ку дашасти данат параи руд месӯза, Астанаев. На мебиниш, ян ҳамун ҳаррас мекуна ки бовар ки хара изо мета ҳаррас карданашда. Не ки тоба кам худо, гапзанида ҳамин номи ҷаноба гирифтӣ, мегӯй ҳамун одама данша духта бошӣ. Ташаккур. Ман дига намедонам чӣ бугум. Таваккалтон ба худо, Фарруқҷон бародар. Менависим ҳамон қадр ватсап чизо ҷавоб намедӣ. Дар ватсап мессенҷер Фаррух Раупов, мессенҷер Фаррух Раупов дар ватсап ӯ номер, ин номеро дар нестум. Фаррух Раупов мессенҷер. Майли, саломат бошед. Хуб, худо нигаҳбонат, бародари азиз, ки бародар Фаррух иншолло ба алоқа дем. Бародар Фаррух, бифармо. Ассалому алайкум, Ҳасанов бародар. Қаҳрамон. Асли раққос шидагем, раққоса. Чӣ хеле қаҳрамон, дар куҷо қаҳрамонӣ доред? Раққосаву қарсакзану немисоф ба гумроҳӣ рафтагем. Хуб, чӣ пайғом дорӣ, бародари азиз? Ҳароми ҳаром ҳамаро нест, и касиф ҳамаро гумроҳ карда, и ҳаром ҳамаро дарбадар карда. Мардуме ки дар хона чор панҷ нафаранд, то ҳоло қатъи кӯдакошон 10-15таиянд, чӣ хел дар як хона зиндагӣ мекунанд? Чӣ хел ӯ келин дар як хона зиндагӣ мекунад, баъд талоқу дигар дигараш намешавад? Куҷо мо қаҳрамонӣ дорем? Қаҳрамонӣ мо фақат ҳамин гап метавонем зада ба даҳан. Гуфти ҳамон бародар ки гап зана дар параи руд шида наметавонад, руд месӯза. Ҳамин номи ҳамин касифи Раҳмонов аги тамом дар ларза медурояд. Ба худо қасам, бугӯ ҷош да эмонша алиш мекунад. Ё ита тарсан, ия ито тарсу шидагиам, ба даҳан зурем. Мо ҳамин омӯхта шидагием, куни якдигара кобе, якдигара тарсонем, ба сари якдигар зур биёем. Пайғом чӣ гуфтан эсто ки ба як касифи ҳароми Раҳмонов ки э ҳароми Раҳмонов, ҷамъ ки сагбачаота ҷамъ ки, дидести а якта думдуми ма сир накӣ, ҳар ята буромадести ки одамои сагбачаота равон накӣ, дар ин барномаҳо буромада угрожать метарсонанд. Ту нагӯ ки мо метарсем. Бародарон нестанд, Ашуров намешава, Астанаев намешава, дигар намешава. Ҳар якта омадеста, ҳар якта буромадеста ки ба худо қасам, ба қудрати худо ҳар як муборизе мебурад ки ту ҳаромамон несту нобуд мекунем. Дар таърих мо медуроем, мо дар таърих мешем, мо переворот мекунем, мо таҳаррума нест мекунем. Ана ин таърих мешавад 2000 сола таърих, ина якум таъриха мекунем иншааллоҳ. Дар 2000 сол якум переворот, бо 2000 сол баъд якум переворот иншааллоҳ мекунем барои фарзандомо, барои насли оянда. Мо инамира як таърих мемонем ки таърих иншааллоҳ мешавад. Саломат бошӣ, бародари азиз. Аллоҳ нигаҳбону дар амони Худо. Иншоаллоҳ бо алоҳидагӣ боз суҳбат мекунем. Худо нигаҳбону, бародар. Бобои Одил, Айбалид, бобои Айбалид. Ба мардум охирон ягон гуфтанӣ дорӣ худат? Ба мардум чӣ гуфтанӣ дорем, бародарои азиз? Сурудчон мехонӣ ягон? Диди ҳоли тоҷика дидам, ҳами ҳоли ҳам бародаре ки гиря кард, дуд зад, ҳами ҳолати ҳами дар сари ҳамаи мо шумо омаданӣ, ира фаромӯш накунем. Аллакай омадагӣ ҳаст, ана шумо худмо дарк намекунем, бародари азиз. Хит накардаистем, а? Хит накардаистем, гуфтаем кампирои тоҷик, хит накардаистем, бале, бародар. Ба ҳамин хотир чумотва бикшоев, гӯшотва бикшоев, ана раи оянда, ояндаи зиндагитва бине. Зиндагӣ ба маънои пул ҷамъ кунӣ нест, ба маънои кор кардан нест. Корро хара мекунад, барзагомо мекунад, як барзаго ай садта тоҷик зиёд кор мекунад, лекин ҳосилша деҳқон мехӯрад. Ба ҳамин хотир нигаҳ кунед ки кор мекунед, якҷо масраф мешаванд. Хоб, ба ҳамин хотир чӣ мегӯем? Худованд ҳамаи бародарои мубориза нигаҳбон бошад ва ба ин мардуми мазлуми тоҷик ҷуръат насиб кунад ва иншоаллоҳ ки умедворем ки инқилоб мешавад ва ин Раҳмонов ба ин зулм иншоаллоҳ мардуми тоҷик озод мегардад, бародар. Ҳамаш чизе ки мекунем намекунем аз дасти худмон, бародар. Ҷав шунонем, ҷав мешунем. Барои чи ҳоҷи бародар Астанаев ман ҳамин мавзӯъро мондам ки пахтачинӣ, рақсбозӣ, маршировка, ё ҳамаш аз худмон зависит мекунанд. Чизе ки ҳамин какой гуфтааст, ана чихелие ки миллате ҳаст, ҳам хеле сарвараш метим. Худованд фармудагиай. Ба ҳамин хотир мо чизе ки заслужить кунем, бародаро, ҳамонро метиҳанем. Мо худмон добивать мекунем. Чизе хуб муфора хуб мекунем, ҳамин сар калама бишӯем, тоза мегардем, нашӯем, ғаж мегардем. Ба ҳамин хотир кайк музад, бояд кайка дезинфексия кунем. Ҳамин хел гапай. Худованд дар ҳама мо шумо розӣ бошад. Бахшиш, бародар Астанаев, мумкин ки дар барнома ягон мавзӯи носоз монда бошад. Созай мегӯм ки бобои Одил, иншоаллоҳ ки Худо хоҳад биёй хеле кунем ҳар рӯз, ҳар рӯз ягон соат, ягон соат ҳамин барномаро ман гирён кунаму бигем суҳбати бобои Одил монум номша. Ана бигем не медонӣ чӣ, бародар? Вале гӯш то охира гӯш накардӣ. Ё ки фаҳмидем. Суҳбати Айбалид монем, ҳаминҷа монум амура ман ис контрол карда мешинам як соат, як соат ё як худат қатъи мардумам хеле хеле савол ҷавоб ман медорам. Худат любой мавзӯъро мон қатъишон савол ҷавоб кард. Ай ҳаминҷа ман контрол барномаи озод. Не, барномаи озод шумо бигзор барномаи Айбалид мемонем, барнома ё просто Айбалид мемонем номшаку. Мешава ӯ тараф не, як як мавзӯеш мондан дар кора ки мақсад сабати мардумишмон, сабати мардумишмон ё ки сабат бо мардумишмон, ҳамин хелишмонӣ мешава, бародар азиз. Ин ҳамин желанит боша, ҳар рӯз кадом соат маҳбута соата гап за, ман гирён мекунам, медрои ман худам намедром, худам медрои ман иҷа контрол карда одаморо дуроварда буроварда мешинам. Худат бигем чӣ бигзор ки мардум. Ман чӣ мехоҳам, Астанаев, ман чӣ мехоҳам? Мардум дари дод надорад. Мардум чӣ хеле ки як шахсият дам мекунад, дам мекунад, дам мекунад, баъд як рӯз мекафад дар пеши як кас, ҳамун дӯст шад, душман шад, все равно ҳамун гапша чӣ кор менад, бояд бига, бояд бига ки дилиш холӣ шавад. Баъд ҳамин мардум хеле кинем, бобои Одил, ҳам хеле кинем мешавад. Туғрия желани дорӣ? Ҳамин ҳар вақте ки дорӣ ҳамун мессенҷи ма да бинавис, иншоаллоҳ ки ман ҳаминҷа туғриш мекунам. Ана бигем ки ҳар рӯз ҳамин бегаиё хоҳӣ бегаиё, саҳриё хоҳӣ саҳриё, бигем як соат, як ним соат чӣ гап нест, табобати мағзи сар мемонем, табобати мағзи сар, яъне табобат кунанд иҷа. Сабати мардумишмон, сабати мардумишмон, иншоаллоҳ ки мардум бидроянд, гап занем. Не дарду масъалаи талоқ Астанаев, ин як масъалае ҳаст ки ибра нодида бояд мо намонем ин масъаларо. Ҳар як аз мо фарзанд дорем. Ира ҳар рӯз инаи як барномаат мемонам, Бидро қати мардум суҳбат кун. Барномаи бобои Одил мемонам. Тамом, худ фақат медрои суҳбати бобои Одил мемонам. Тамом, суҳбати бобои Одил. Дига медрои ҳами шапида рафтан. Тамом, худо нигаҳбонат бобои Одил. Мо охир сухан ма иншоалло ки мардум. Хоб, саломат. Бифармо. Хоб. Хоб, бибинед дӯстои азизом. Оддитарин чизе ки хас, оддитарин чиз хас меган. Яъне ҳеҷ кора буд намекунад. Агар аз ҳамун дастабандӣ ҷоруб кунӣ, мешавад ҷоруб. Яъне як чанд қадар як мунҷуки ҳамун хаса агар гирӣ, як мунҷук агар банди як даста кунӣ, ҳар намуди ҳарромиву ғаждира мерувад. Не ки ҳамун хаса агар ҳамун чира ҷорубира хасша ё ки дигара як донаша биги, ягон чира руфта наметавонад, ду донаша биги руфта наметавонад, се донаша биги руфта наметавонад, 10 донаша биги руфта наметавонад. Не ки аз ҳамун як дастае агар ҷамъ кунӣ, миёнша банди, гирдша банди, ҳамаи мусре ки дар ҳамун гирд ванат аст, гирд атрофат, ҳамун мусрра мерӯӣ, тозаш мекунӣ. Агар ки мову шумоам мисли анаму хас агар ки вазм дошта бошем дар дунё, агар ки сарҷамъ шидем мисли ҷоруб ва ҳар мараза мерӯем. Сабаби мо бояд ҷамъ шавем. Ана ҳамин чизе ҳаст ки мо ҳама вақт мондагимон як тараф тит будани мо ҳаст. Ҳамун донаи ҷорубам агар як донаша бишкан биги биёр, хонарам руфта наметавонӣ, ягон мӯи сара, ягон ғаждира, ягон ҷазира гирифта наметавонӣ. Не ки агар я манҷи ки ҳамуро агар бигирӣ, даста бандӣ биёрӣ, агар атрофи хона, гирди хона, дуруни хоната ҳар мусре ҳаст мерӯӣ. Агар мо хоҳем ҳақалан мисли ҷоруб шидан, бояд ҷамъ шавем ва ҳар мусре дар давлати мо ҳаст бояд бурӯем, бепартоем. Мефаҳмем бародари азиз? Барои чӣ ман имрӯз бо пурсидам ҳамин шуморо ки мисол мо насли қарсакзан ҳастем ё ки қаҳрамон ҳастем? Бале, дар тамоми миллат қаҳрамон ҳаст, аз он ҷумла дар тоҷик, дар узбек, дар қазоқ, дар қирғиз, амрикоӣ, аврупоӣ, фарқ надорад. Ҳамаи миллат як қаҳрамон дорад, як тане чандтаҳо қаҳрамоно дорад, садтаҳо, ҳазортаҳо қаҳрамоно дорад. Таърих беқаҳрамон намешавад. Инсоное ҳастанд ки хизмат карданд. Не ки гап дар сари ин аст ки миллат дар ҳамроҳи қаҳрамонаш будагӣ аст дар ҳамаи ҷо ва то имрӯза миллат қаҳрамонша ку то ҳайкалу то музею то ҳамаи чиша монда, яъне ки насл ба насл нишон дода омада истодааст ки ҳатто ки дар нами давлат ё ки дар ҳамин давлатҳои аврупоӣ дар тамоми давлаташ старый город, яъне ки шаҳри кӯҳна, як бигем ки як райончаи майдаҳа ки қадимаи хедшона асобина шоҳ зиндагӣ кардаги ҷоора гирд атрофша намедонем як чанд гектар замина ҳамин хел сохранить кардагиянд тамоми ҳамун чишқати. Барои чӣ? Барои он ки барои наслошон нишон битан оварда ки эй фарзандон, мо инаи хеле будем, инаи шароит мо буд, инаи хонаи шоҳ буд, инаи хӯроки шоҳ буд, инаи ҷа инаи қадар обслугаи шоҳ буд. Ҳайкал, сурат, ҳамаи чиша мондагӣ аст. Насли ҳозираш мебина ва медона ки ино аз кадом поколение омада истоданд. Ҳар як шоҳера ки переворот кардагӣ ҳастанд, хусус барои худаш музей дорад. Чӣ хел переворот карданд, чиҳо шид, киҳо буданд, киҳо қиём карданд, ҳайкал, ному суратҳош истодагӣ аст. Фарзанди худа ино тарбияе метиҳанд ки набояд ту раққосу қарсакзан бошӣ. Ино нишон метаҳанд, ки боботон ки буд, инаҳа ҷои боботон, ина ҷои таърихотон. Аз соли ҷангҳое ки дар ҳами Поланд чандта ҷанг шидагӣ аст, ҳар якташ дар музеи народовӣ мегӯянд, ҳамиҷа аста якта, яъне музеи халқ. Тамоми чизи халқ дар уҷа ҳаст, яъне калонтарин музей аст. Тамоми чизи халқ аз ҳамун ҷангҳо, намедонем, як дона фраки вертолёт ғалтидагия, як қанати самолёт шикастагӣ, бомба задагӣ, нимаш мондагия, ҳамура ёфтагиянд. Оварда личность ро установить карда, кадом самолёт буд, куҷора бомба қатъи задагӣ буд, киҳора киштагӣ буданд, ҳамаи ҳаму то тир аз танаи мурдаҳо, аз қабрҳо тирора канда оварда навиштагианд дар таш, ки и тир фалонӣ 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 одами мо аз ана ҳамин тир мурдагӣ аст. Ҳамунҷа бо дуруни шишачада бо ташта историёш қатъи мондагӣ аст ва сурати он одаме ки аст, ки ай ҳамин тир мурдагӣ аст, сурати ҳамон одаме ки ай ҳамин тир парондагӣ аст, аз камони ҳамун парондагӣ аст. Ҳаме қадар досконально миллата тарбия карда меоянд, ки миллат як ғурур пайдо мекунад барои худаш. Вақти як музей медрой, хела ман тамошо мерам музей, хеле як ҳиссиёте бигем, ки на хеле бедор мешава мардонагӣ, ки бибин, чӣ хеле инсонҳо гузаштагӣ ҳастанд, чӣ хеле шамшертошон, защитошон шикастагиаи шамшер, намедонам, камоно шикастагӣ, кафидагӣ камоно, куни камон, дастаи камон, ҳамаи чи, автомат, чизе ки бугӯй ку, ҳамин чи яроқе ки дар ҳамин давлат барои ҷанг, барои сарбоз, барои чи ҳимояи давлат ё ки чи барои ҳамлаи давлат даромадагӣ аст, аз ӯ чизо оварда то имрӯза кофта ёфта оварда установить карда дар музейҳо ҷо мекунад. Мо чӣ додаистем? Бобои мо чӣ кор карданд? Отаҳои мо чӣ кор карданд? Бобокалонои мо чӣ кор карданд? Ҳамин музейҳои ҳамиё 300, 400, 500 сол мешавад як хелишда, ки музейҳо ҳастанд. Аммо шаҳрошон ки нобуд шидагира, аз рӯи сурати картинко восстановить кардагӣ ҳастанд амира. Мо чӣ кор кардем омадем? Яъне ки бобои мо, падарои мо ӯ чӣ кор карданд? Чӣ мондан барои мо намуна, ки мо фалонӣ омад, мо лашкарҳо қатъи нами яроқҳо будан, шамшер қатъи зидди Темурӣ ҷангида будем, зидди намедонам Алмосиш ҷангидем, зидди Шовалӣ, зидди Алӣ ҷангидем, зидди намедонам на Ҳайдар ҷангидем, зидди Темур Терсак Қулуқ ҷангидем. Чӣ дорем мо? Чира намуна кардем? Отаи мо ҳам ин намунара дидагӣ нест, ки як ғурури ҷанговариш пайдо шавад. Мо ҳам дидагӣ нестем ин чиза дар ватанмон, ки мо равем як музее бибинем, ки самолётое ки Бухороро задагӣ ҳастанд, як музей бошад, ки бигем, ки инами самолётҳо қатъи зада буданд. Ҳатто ки инами давлат ҳамун самолёт ё ки ҳамун танкҳое ки солҳои ҷара даромада задагӣ, баъд рафтагӣ ҳастанд, ким кадом давлатҳода миллионҳо долларҳо ку харидорӣ кардан, ҳамуна оварда дар музеи хичон монда. Историяша навиштагианд, ки нами танка фалон башни моро задагӣ аст. Ё уничтожать накардан ӯро. Барои миллатшон намуна метаҳанд, ки киен шумо. Як корчара мондагианд, ки намуҷа инами корча қатъи фалони бобомон суратш мондагӣ аст, фалон инсона дар фалон ҷо успеть кард, автоматаш тираш тамом шид, инами корча қатъи киштам душмана. Унамҷа мондагӣ аст. Блеск дода бо хел тоза карда мондагӣ аст. Вақти гудак мебинад, ғурур мекунад. Мо чӣ намуна гирифтагӣ ҳастем? Чӣ? Бобо калономонам рақс кардагӣ аст, момомон қатъи отомонам ҳами аҳвол буд, рақси СССР да буд, парад красный лента ва гуфти ҳамун гапо. Ва имрӯз мо дар рақси Раҳмонов ҳастем. Намуна надорем мо. Намуна мегӯм ку як чизе ки боша, ки барои инсон мотиватсия бита, ғайрат бита. Нест. Иси мегарди рақс, иси мегарди бозӣ, иси мегарди каду қати фонтан, иси мегарди намедонам як чизи дига. Беғарз аз ана ҳамин чиз мо намебинем, мо таърих надорем. Дорем, надорем не, мо дорем ӯ таърихе ки ҷангҳо кардагем, қиссаҳои босмачиҳо нобуд аст. Кадомид медонед қиссаи босмачиро? Ман аз бобом шунавидаги қиссаҳои босмачӣ медонам. Агар нақл кунам, шояд як 10 серия, ҳам хеле як соатӣ 10 серия нақл кунам қиссаҳои босмачиро. Аз бобом шунавидаги ҳастам босмачиҳо кӣ буданд, чӣ буданд ва чӣ мехостанд ва аз номи босмачиҳо чӣ хел русҳо, яъне ки имрӯза Афғонистонда дидестем ки якчанд предатело буданд, аз ҳамун предатело харида шикамошона сер карда либоси босмачӣ пӯшонда тоҷикои хидмона, форсои хидмон оварда шаво даромада дар қишлоқҳо зада мардума кишта ғорат карда саҳарда гуфти ҳамун гапҳо мебировардан босмачӣ. Ҳатто ки босмачиҳо ки дар қишлоқ ҳамла мекунанд, як гурӯҳ ҳамун қишлоқе ки зиндагӣ мекунанд мезанандшон, якчанд босмачӣ дар раҳ мембра мурдошона гирифта наметавонанд, мегрезанд, мераванд. Иё рафта гуфти ҳамун гапҳо мебинанд зери либоси босмачӣ рус хов аст, урус, яъне якчандташ тоҷик, якчандтаи дига лашкар рус либоси босмачӣ пӯшида омада киштагӣ халқа кишта ғорат карда мол ҳолша бурдагӣ аз шаво саҳар номи босмачӣ бад, саҳарда номи босмачӣ бад. Ку таърихи босмачӣ? Босмачӣ ҳимояи ватанша кардагӣ аст. Ӯ ҳақ дора ҳимоя кунад ватанша дар ҳолати як рус ё ки як инсони дига уҷа бидрояд. Кани таърихи ӯ? Чӣ қадар ҷангида буданд? Як рус дар китобҳо ҳам шумо хондагӣ ҳастед, дар Великая Отечественная война хондагӣ будед, не? Русский Иван Василь Петров взялся за гранату, свой груд выставил против пулемета немца и в нару бросил гранат, убив себе наш герой защищал миллион солдата. Хондагӣ ҳастен ин чиза? Дидагӣ ҳастен. Анаи хел када ғурур медоданд барои миллатшон. Дар куҷо мо мегӯем ки як бобои босмачии мо бечора дар пош патинка надошт, кетман қати биромад зидди рус соло шапид. Дар куҷо ин гап аст? Кадомит шунавидагӣ ҳастен ира? Кадомит ира шунавиде? Ғурури мо заиф шид. Ғурури мо заиф шид, рафт. Нест. Чизе ки мо бинем, чизе ки мо шунавем, бобот ки буд, момад ки буд, холат ки буд, бишнавӣ ки киё ҳастанд, та ҳеҷ вақт ӯ хеле апушинӣ намешавад. Вақте ки мо намеқадар апушинӣ шидагием, як сабаб дорад. Барое ки мо таърих надорем. Яъне ки дорем мо таърих, уничтожать шидагӣ. Шеъру сурудои мо ҳам ҳамаш нолошу гиря, очае, очае, оча, отае, бобое, хола, момаме, амаме, амаме. Ин чӣ суруд аст? Ку суруди ғурур куҷода аст? Суруде ки гуфти ҳамун гапо мусиқӣ ғурур бошад, хондан ғурур бошад, либоси милли ғурур бошад дар танат, шамшер дар бар задагӣ. Бобому ягонтатон медонем босмачиҳо чӣ хеле либос мепӯшиданд? Дорем ягонта? Медонем чӣ хеле либос мепӯшиданд? Нест, намедонем. Ҳамон замон одамо чӣ хеле либос мепӯшиданд? Намедонем ин чиза. Нест. Мо надорем музей, таърих, ному инсонҳо куҷо шиданд? Мо дӯсти худа, номуси худа, ҳимоягари худа душман хонда омадем то имрӯза. То имрӯза мо душман хонда омадем, душмани худа қаҳрамони худ хонда омадем то имрӯза. Инсонҳое ки инами 30 солаи охирда кам набуданд, ки барои миллат хестан, сар садо кардан, гап задан, биромадан майдон, кадоме қатл шид, кадоме зиндон шид, кадоме намедонам нобуд шид, то ҳозир нест. Мардуми мо то ҳозир қарсак зада шидаги аст, қарсак. Ҳамон стили бобо, бобо калон, бобо калон, боро бобо, бобо ҳам табира ягар ягала бобора қарсак. Ҳамон вақту ҳам як гурӯҳ босмачиҳо хестан бечоро барои ҳимояи ватан, дигаро боша як кусок хлеби русда рафтан хичона фурӯхтан. Як бор хлеб овардан, рехтан, додан, гуфтан о бихӯрен наиҷа. Гуфтан гап дар иҷа буда, мо гаштем дар иҷа босмачиҳо қатъи овора шида чӣ кор мекунем? Биё гуфтан мезанем хлеб мехӯрем мегардем. Мо насли анамоем. Қарсакзан халқ барои шикам, барои шикам уда ватан дар кор набуд, ифтихор дар кор набуд. Медонем барои чӣ? Барое ки ана ҳамуам намедонистанд таърихошон чӣ буд. Амир Олимхонаш меомад, дигаша уништажад мекард, фалони Олимхонаш меомад, дигаша уништажад мекард, и Олимхонаш меомад, ӯ тариха уништажад мекард. Мо надорем то имрӯза. Нест ягон чизи намунаи таърих, ягон чиз надорем ки мо имрӯз ғурур пайдо кунем аз ӯ. Нест. Таваллуд шидӣ, пака рақс бозӣ кардӣ, зиндагӣ кардӣ, мурдӣ, рафтӣ, рафтӣ, тамом, Аллоҳу акбар, таваккал ба Худо, фардо аз ту ёд намешавад. Имрӯз чӣ шидааст барои мардуми мо, ки имрӯз мехезанд мардум, мехезанд гурӯҳ ҷавоно зидди душмани инами миллат, инами ватан, барои як бриданон мега эй сулҳа бибин, ободира бибин, гила бибин, гилкорира бибин, эй ватан ай даст рафтестай. Вақтишда урус омад, хлеб дод, ватан та гирифт, шакар дод, ватан та гирифт, чой қоқ дод, ватан та гирифт. Бобои ма ира ҳамаша хуб медона, хуб мегуфт. Одамо чой қоқ да фурӯхтанд ватана. Вақти урус омад, чой қоқшон доданд, ё гуфтанд мегардем мо заргӯшаву зарҷуша ҷӯшонда чой када хӯрда, и чоя бибин, чои индийский будай, зур будай. Задан, гуфтанд бигирем ватана. Ватана шумо гуфтанд, дигар мода дар кор нест. Биги байрақша биги чапак, таърихша чапак уништажад ки чоя бите, чой бихӯрам, хлеб бите, я брида нон бите, шакар бите, шикам да фурӯхтагием ватана. Мо байрақа шикам да фурӯхтагием. Мо ҳуввията барои шикам фурӯхта омадастем. Бобои мо ҳам тер фурӯхтагиянд. Аку як чанд таиш ки хестан ҷанг кардан, дигар ӯ миллат ҳисоб намешавад, як чанд таш хестан. Ина имрӯза мо як чанд та хестем, ҷанг дорем. Не ки Раҳмонов як консерт организовать мекунад, дар уҷа рақс, як ош мекуна мета, барои шикам шида ку Хитойда мефурӯши замина, Қирғизда мефурӯши, дигар кас намефурӯши, фарқ надорад. Ҳозир агар ҳамон афғоно биёянд, ҳамон толибо Тоҷикистона бигиранд, ҳамин мардум агар ку диқобчаи орд бутан, мега Раҳмонов ганда буд, шумо зурен диқобча орд доден мода. Мо ҳама вақт барои шикам фурӯхтагием ватана. Ватан агар ки ӯ ҷанг бошад, ҷанҷол бошад, рӯзи дароз парон парон бошад, рӯзи дароз қатлу куштор бошад, то ӯ ватан ғурур надошта бошад, ку ӯ рақсшам як туф аст, бозишам як туф аст, шикамсеритам ҳаром аст, ҳамаш ҳаром аст. Ман имрӯз ҳар боре нигоҳ мекунам паншера ҷавоноша, ку бовар ка хела бигем на, хеле як ҳиссиёти мужской ҳиссиётат бедор мешавад. Алаф хӯрдаистанд, не ки барои ватанаш истодагӣ кардистанд. Толиб ваъда додеста, пултон метем, нонтон метем, ордтон метем, шакартон метем, шикамда нафурӯхтаистанд. Барои шикам намефурӯшанд ватаншона, зодгоҳа намефурӯшад барои шикам. Мефаҳме намера? Ва мо фақат ҳам шикамда фурӯхтагишем ватана. Ҳозир агар кадоме биёяд дар болои мо байрақша бизана, шиками моро сер куна, мо Як рақсу бозӣ организовать кунад, дискоклубомона ҳуй кунад, шикамомон сер боша, нархи бензин арзон кунад, нархи орд арзон кунад, нархи шакар арзон кунад, пакая 5 сол арзон кунад, мо розием, ӯра қабул дорем. Пешво мегем, асосгузорш мегем, рақс бозӣ мекунем, мегардем. Мо ҳам худфурӯш ҳастем, ҳам худофурӯш ҳастем, ҳам ватанфурӯш ҳастем. Мо мустақилан давлат кардагӣ нестем ягон бор. Мо мустақилан мардуми тоҷик, тоҷикистонӣ давлат кардагӣ нестем. Сари мо дигаро давлат кардагӣ ҳастанд. Манголш омад давлат кард, мангутш омад давлат кард, темурш омад давлат кард, оҳанш омад давлат кард, тахта омад давлат кард, пахта омад давлат кард, кадомеда форид ишиша зад омад давлат кард. Мо бошаку акасозӣ ягон нон пом те бихӯрем, шикам сер шавад, ту зури ака рафтем. Ин ҳамин кора карда омадагим то ҳамин рӯза. Ҳамин рӯзам ҳамро такрор карда омадестем. Мо тағйир ёфтагӣ нестем. Ҳамон вақт замона тағйир ёфт, интернет тағйир ёфт. Шояд даври босмачода ҳамин интернет мебуд, ҳамин шароит мебуд. Ана ҳамие ки ман мубориза бурдестам, ҳамин хел мебуромад, мубориза мебуд. Агар ки дар давраи 1400 сол пеш пайдошавии ислом агар ҳамин шароит мебуд, тамоми ҳамун инсонҳо анам хел шишта даъват мекарданд мардума ба ислом. Мубориз ҳамун мубориз аст, чӣ ба тариқи интернет бошад, чӣ ба тариқи майдон бошад. Инсони озодихоҳ ҳамаш ҳамун як озодихоҳ аст, фақат аз фурсатҳо истифода мебарад. Ин аз ин фурсат мо истифода мебарем. Автомат Калашников биромад, дигаш истифода бурд. Найза буд, вақти найзада ай найза истифода мебурданд. Шамшер пайдо шуд, оҳана ёфтанд ки оҳан аст, аз шамшерт истифода бурданд. Мубориз аз ҳамун шароити замона истифода мекунад, чизе ки дорад. Аммо мо мардум ҳамун даврам хоб будем, шикам омадагием. Отом бобомон, бобомона, бобошона, бобошона, 2000 сол ку фақат шикам, шикам, ай пай шикам омадагием. Ай пай шикам. Кадоме омадагӣ аст, самое главное моро ҳам шикамона сер кунад. Арабам омад, гуфтанд ки ҳам шикамона сер кунен, ака мо мусулмонем. Барои шикам мусулмон шидагиян. Чӣ фикр мекунӣ ки ҳистӣ нашидагиян? Ҳам даврдан барои шикам омадан мусулмон шид. Бо агар буддисто меомад, мегирифт, агар шикамошонро сер мекард, бо буддист мешида мерафтанд. Бо намедонам як кас дига меомад, шикамшонро сер мекард, агар ӯ як дини дига қатъӣ меомад, шикамшо сер мекард, ӯ динда мерафт. Неки просто ҳамин чандин сол ҳамин ислом ки мон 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 бигем ки реша гирифт дар мо. Пеш аю меомадан, мисол 10 сол, 5 сол, 3 сол ҳукм мекарданд. Мисол бибинед давлати фалониону, фистониону, инаиону, унавиону, ҳар як инсон номи худашда давлат мемонд меомад. Неки ҳамоам байрақ доштан, мутаассифона мо надорем ҳам байрақҳоро ки имрӯз аз ҳамун кӯҳна таърих историяҳо восстановить кунем, музей созем. Инам хеле ҳамватанои азиз, мо бигем ки ҳар чизе ки зуд омад зуд рафт, зуд омад зуд рафт, зуд омад зуд рафт, фақат ҳамин ислом дар мо камтар реша гирифт монд. Агар ки иам як каси дига меомад, мезад ирам, мебровард, ӯ меомад, я буддисто меомаданд, ё ки намедонам як дигаристо меомаданд, мегирифтанд агар ира, бо ҳамунҷа бо дини мо баъди як 5 сол 10 сол истодан баъди ислом бо мегирифтан, бо мо иваз мешидем, мерафтем. Мо ҳамара барои шикам қабул карда омадагем, барои ягон чизи дигар не, ҳамара барои шикам. Ва имрӯзам барои шикам дар пеши Раҳмонов рақсу бозӣ дорем. На барои номус ҷангидагием, на барои бовар ки бигем ки виҷдон ягон ҷода, ягон ғурурият бошада барои мо. Ин чиз нест, охи нест. Агар ки мебуд ин чиз, ҳоли барвақт мо уже кафидан ахир ку нишон медодем. Мебахшед, мекафидем нишон медодем. Ҳамин анор, анор аст ку, вақте ки сахт мепаза ку, баъд мекафа, баъд дурунша мебини донаоша. Бояд мо мекафидем, нам хеле нишон медодем. Не ки нест чиз, нест. Ҳозирам ҳамин мардум ба умеди ҳамо ҳастанд, ки як ҳаракат, як ҳаракати дигар не, бия Раҳмонова бигира, зиндагим хуб шавад. Ягон инсон фикри ғурурият накардан дар ҳаминҷа. Ягон кас фикри ғурур, миллӣ, давом, оқибат, насл ин чиза нест. Ҳамин Худо Раҳмонова бигира ва як кас бия ҷоша бигира, ҳамин шакар орд руғана арзон кунад. Ба инами ният мардум ба умед истодагиан ба сари муборизо. Якташ то инами рӯза коли тасаввур кардагӣ нест, ки мада нахрин дар кор аст арзонии шакар, дигар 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 чиз. Ман да ғуруриятам дар кор аст, тоҷик буданам бояд дар дунё гуфти ҳамун гапо ғурур дар кор аст, бояд номус дар кор аст. Ира фикр кардагӣ нест, ки номуси ма ҳимоя шавад, ғурури ма ҳимоя шавад. Ҳамара мақсадаш як аст, ҳамин як гурӯҳи 24 аст, ҳамин наҳзат аст, яташ аст биёя ҳамин ин инқилоб кунад, яташ президент шава, ҳамин нархи шакар чира арзон кунад. Ин ҳама қадар мақсад қатъи ба умеди арзонии нарх ҳастанд мардум. Барои ғурур нест ягон кас. Ин ҳама хела саматанои аст. Ман бовар кунем, барои арзонӣ нестам, ман барои ғурур ҳастам дар Эрон. Ман дар фарқ надорад чанд сум мешавад шакар, нахӯрдум ҳамун шакар. Гӯшт 30 сол Раҳмонов раҳбарай, ай 30 сола 20 солша гӯшт нахӯрдай мардум, ҳеч намекунад. Ин давом шамам аст. Ман барои нарх арзонам, ма ба мутобиқи замона мерам, не ки ғурур аст дар инҷа. Ғурур, номус, нанг бояд ин чиз ҳимоя шавад. Имрӯз номуси ма, нанги ма, ғурури ма поймол шидагӣ аст. Мефаҳмед? На ин ки орди ма, шакари ма, руғани ма поймол шида бошад. Нарх поймол шид, қимат аст. Вақте ки инсон ғурур надорад, нанг надорад, поймол мешавад, автоматӣ ҳам ай чиш поймол шидагӣ аст. Вақте инсон нанг, номусу ғуруруш поймол намешавад, ку ҳеҷ ка дар сари ӯ нарха баланд карда наметавонад. Ҳеҷ ка дар сари ӯ ку як кори майдаву чӯида. Ин шакар, руған, орд ё майда чӯидан, ё мелоч. Мефаҳмӣ намера? Асос ғурурият аст. Ҳувият меган ку, ҳувият аст. На ин ки рақс кардан. Ҳувияти не, хеле ғурури мардонагии ма поймол шидагӣ аст. Барои ҳама даими роҳ аст. Боқӣ саломат, сарбаланд, хонобод бошед. Умедворам, ки оянда мо кӯшиш кунем, ки ҳувият ва ғурури мо бибинем. Шерра, шерда ҳеҷ ка дар болош тиқм зада сувор намешавад. Медонем барои чӣ? Барои ки ғурур дорад. Хар жалб мекунад, ки мара тиқм задагиам, пордум ма сахт кашидан, тай кунма пордум задагӣ аст. Агар ту ғурур медоштӣ, пордумат намезада. Гап дар сари пордум нест. Пордум асис кунед мега, ман рагаштан мегирам. Не, пордум да гап нест. Гап дар сари ғурур аст. Барои чи шер савор шида наметавонад? Барои ки шер ғурури худша дорад. Позволят намекунад, ки тиқимаш бизананд, пордум бизананд, дар тай думбаш яра шавад тай думбаш. Хар аз пордум жалб мекунад, ки пордум ма сис кунед. Не, пордум не. Ғурурут бошад, тура тиқм зада наметавонад. Ҳоле ку пордумаш усубеста. Саломат, сарбаланд, хонобод бошем. Бо шумо буд бародари шумо Астанаев. Канала поддержка кардан, подписаться кардан, поделить кардан, лайк мондан аёдтон набураем. Ма ҳатман музеоро кӯшиш мекунам, ки навор кунам, барои шумо нишон бидам ва дар бораи таърихи музейшонам камтарак маълумоти дигар баротон битиҳам. Ҳамватанои азиз, иншоалло ки бо то рӯзҳои дигар ва бигем фардо, бас фардо як ответ ба Лукашенко дорам. Барои Лукашенко, президенти Беларусия. Иншоалло ки кӯшиш мекунем, ман як ҷавоби хубе барои ӯам як нимсоатаи 20 минутаи битиҳем. Саломат, сарбаланд, хонободто бигем ки наворои баъдира, пага, пагаи дигар, рӯзи дигара. Худо нигаҳбони ҳар яктаи мо ва худо кунад, ки ғурур ва ҳиссиёти мардонагии мардуми шарифи Тоҷикистону тоҷикону тоҷикони дунё поймол нашава ва ҳамавақт бигем ҳиссиёт ва ғурур бигем ки нам хеле дар болои кайҳонҳо бошад. Дигар то ҳафтаи оянда, ҳамватанои азизам.